Саросари дунё номи ҷовидон дорӣ. Зеҳи истиқлол, зеҳи миллати тоҷдор, зеҳи Тоҷикистон, зеҳи Эмомалӣ Раҳмон. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Саломат бош. Саломат бош. Марҳамат шуд. Муҳтарам аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси намояндагон, ҳамватанони азиз, соли 2023 барои Тоҷикистон бо вуҷуди мураккабшавии бесобиқаи вазъи ҷаҳони муосир, инчунин тағйирёбии иқлим ва оқибатҳои ногувори он, хушсоливу камобие ки солҳои охир дар минтақа идома дорад, ба шарофати заҳмати аҳлонаву содиқонаи мардуми сарбаланди кишвар боз як соли бобарор гардид. Дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа пешравиҳои назаррас ба даст омада, маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар нисбат ба соли гузашта 8,3% зиёд гардид ва ба беш аз 130 миллиард сомонӣ расонида шуд. Қисмати даромади буҷети давлатӣ 102,5% таъмин гардида, давлат ва ҳукумати мамлакат ҷиҳати иҷрои ӯҳдадориҳои иҷтимоии худ ва ҳалли масъалаҳои вобаста ба рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намуд. Ба ин мақсад танҳо аз ҳисоби буҷети давлатӣ беш аз 40 миллиард сомонӣ равона карда шуд, ки нисбат ба соли 2022 5,3 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. Таи солҳои охир таваҷҷӯҳи аввалин дараҷаи ҳукумати мамлакат ба масъалаҳои пешгирӣ кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, саноатикунонии кишвар ва таъсиси ҷойҳои корӣ равона карда шуд. Мо ҳамчунин ташаккули иқтисоди сабз, сурат бахшидани раванди рақамикунонии иқтисодиёт, инкишофи нерӯи инсонӣ, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, тақвияти имкониятҳои содиротии мамлакат ва беҳтар гардонидани сифати хизматрасониҳои иҷтимоиро аз ҷумлаи масъалаҳои афзалиятнок эълон намудем. Сарфи назар аз таъсири омилҳои манфии солҳои охир, аз ҷумла паҳншавии бемории сироятӣ COVID-19, низоъҳои тиҷоратӣ, муноқишаҳои минтақавӣ, халалдор гардидани низоми муносибатҳои байналмилалии иқтисодиву молиявӣ ва таъсири бевоситаи онҳо ба иқтисоди миллӣ, ба мо муяссар шуд, ки нишондиҳандаҳои рушдро дар ин марҳалаи ҳассос таъмин намуд. Дар 7 соли охир суръати рушди иқтисоди миллӣ ба ҳисоби миёна 7,5%-ро ташкил дода, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 1,5 баробар зиёд гардид. Ҳоло ки мо пайи дар ҳамин замони 7 сол, пайи 2 сол зиёдтар дар ҳолати касалиҳои бемории COVID-19 қарор доштем, ки бинем, ки дар он солҳо чӣ гуна мушкилиҳои иқтисодию молӣ дар тамоми дунёро фаро гирифта буд. Дар ин давра даромади пулии аҳолӣ 3,3 баробар афзоиш ёфта, аз 37,2 миллиард сомонии соли 2017 ба 112,7 миллиард сомонӣ дар соли 2023 расид. Музди миёнаи меҳнат беш аз 2 баробар ва андозаи нафақаи ниҳоӣ 1,9 баробар зиёд гардид. Бо вуҷуди болоравии нархҳо дар бозорҳои ҷаҳонӣ, солҳои охир дар кишвар сатҳи таваррум мӯътадил нигоҳ дошта шуда, соли 2023 3,8%-ро ташкил намуд. Дар натиҷаи амалисозии тадбирҳои зикргардида, сатҳи камбизоатӣ аҳамиятиятон сатҳи камбизоатӣ аз 29,5% соли 2017 то 21,2% дар соли 2023 коҳиш дода шуд. Умуман дар ду даҳсолаи охир сатҳи зиндагии мардуми кишвар тадриҷан беҳтар гардида, нишондиҳандаи сатҳи камбизоатӣ аз 83% соли 1999 то 62% дар соли 2023 паст карда шуд. Ин кори осон нест. 62%. Мардуми калонсол, мои шумо, оное ки синни соли камтар баландтар дорем, дар хуб дар ёд дорем. Дар кадом шароит боз чӣ гуна зиндагӣ доштем? Бо мақсади идома додани ин раванд ба ҳукумати мамлакат Супориш дода мешавад, ки ҷиҳати дар 7 соли мибаъда то ба 10% паст кардани сатҳи камбизоатӣ чораҳои мушаххасро амалӣ намояд. Мо ин корро карда метавонем. Мо ин корро карда метавонем дар сурате ки мо бо масъулияти баланд, чӣ гуна ки соли 23 корро фаъолият кардем, идома диҳем. Вобаста ба ин зарур аст, ки дар соли 2024 тавассути татбиқи самараноки барномаву нақшаҳои қабулгардида суръати рушди иқтисоди миллӣ дар сатҳи на кам аз 8% таъмин карда шавад. Вакилони муҳтарам, дар натиҷаи амалисозии барномаҳои созандаи ҳукумати мамлакат қисми даромади буҷети давлатӣ ҳар сол зиёд гардида, соли 2023 ҳаҷми он нисбат ба соли 2017 1,6 баробар афзоиш ёфт. Ба фароҳам омадани имконият, хусусияти иҷтимоии буҷети давлатӣ тақвият дода шуда, хароҷот барои илму маориф, тандурустӣ ва дигар соҳаҳои иҷтимоӣ аз 9,6 миллиард сомонии соли 2017 ба 18,5 миллиард сомонӣ дар соли 2023 расонида шуд, яъне 1,9 баробар зиёд гардид, қариб 2 баробар. Дар 7 соли охир аз ҳисоби бюҷети давлатӣ барои дастгирии гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ тавассути пардохти нафақа, кӯмакпулӣ ва ҷубронпулиҳо, нигоҳдории муассисаҳои ҳифзи иҷтимоӣ ва ӯҳдадориҳои дигар зиёда аз 21,9 миллиард сомонӣ, аз ҷумла танҳо дар соли 2023 4 миллиард сомонӣ равона карда шуд. Вакилони муҳтарам ва мардуми Тоҷикистон, агар ҳар кадоми шумо аҳамият дода бошед, ман ҳар шаҳру ноҳияе ки сафар кунам, ҳатман аз ҳолу аҳволи ятимон бохабар мешавам. Ва муқоиса мекунам солҳои 92, 93. На ин ки шароити зиндагии ятимон, шароити зиндагии умуман аҳолии мамлакат, махсусан наврасону кӯдакону ҷавонон. Имрӯз дар ягон мактаб, интернат ва ятимхонаҳои мо аз лиҳози маблағгузорӣ, таъминот ба ҳама чиз ятимони мо худро ҳатто ятим эҳсос намекунанд. Дар ғамхорӣ вайдоранд. Саломат бошед. Саломат бошед. Дар ин давра танҳо ҷиҳати пардохти кӯмаки унвонии иҷтимоӣ барои оилаҳои камбизоат ва кӯдакони маъюб, инчунин ҷубронпулии яквақта ба шаҳрвандони аз фалокатҳо зарар дида 2 миллиарду 70 миллион сомонӣ равона карда шудааст. Ҳукумати мамлакат барои дастгирии соҳаҳои иҷтимоӣ ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар аз ҳисоби буҷети давлатӣ дар оянда низ тадбирҳои иловагиро амалӣ мегардонад. Дар 3 соли мебаъда ҳаҷми умумии хароҷоти буҷети давлатӣ ба соҳаҳои иҷтимоӣ афзоиш дода шуда, ба ин мақсад 61 миллиард сомонӣ равона карда мешавад. Вазорати молия вазифадор карда мешавад, ки якҷо бо сохтору мақомоти дахлдор ҷиҳати таъмин намудани нишондиҳандаҳои қисми даромади буҷети давлатӣ Самаранокии хароҷоти он ва фарогирии пурраи сарчашмаҳои имконпазири даромади буҷет раванди рақамикунонии молияву андозро густариш бахшида, дар ин муҳлатҳои наздиктарин дар муҳлатҳои наздиктарин низоми мукаммали муносибатҳои молияи рақамиро роҳандозӣ намояд. Яке аз роҳҳои асосӣ ва ҷиддии мо ан ҳамин бо роҳи рақамикунонӣ аст. Мо метавонем, агар ҳаминро мо ҷорӣ кунем дар кишвар, қисми даромади буҷети давлатро то 2 маротиба зиёд намоем. 2 маротиба зиёд шуд, ба куҷо меравад? Ба соҳаи иҷтимоӣ, маош, нафақа ва дигар соҳаи тандурустӣ, соҳаи маориф, соҳаи илм, дигар соҳа. Инро бо масъулияти баланд, бо масъулияти баланд тамоми хизматчиёни давлатӣ, тамоми сохтору мақомоти давлатӣ яке аз вазифаҳои асосии мои шумо дар ҳамин 1-2 соли баъди паён аз ҳамин иборат аст. Вазоратҳои молия, рушди иқтисод ва савдо, Бонки миллӣ ва дигар вазоратҳои идораҳо дар 2 соли мебаъда низоми пардохтҳои ғайринақдиро дар ҳамаи соҳаҳо, аз ҷумла нуқтаҳои савдову хизматрасонӣ пурра ҷорӣ карда, ҳамгироии фаъолиятро дар ин самт таъмин намоянд. Ман махсус ғайринақдиро то ҳамин давра нагузоштам. Акнун вақти расидааст, ки мо ба технологияи ҳозиразамон, ба худи қадам гузоштан бо авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ, тамоми дунё ба ҳамин гузаштааст. Мо низ бояд аз ин қафо намонем. Шарт нест карзинкаҳоро пури доллар карда ба хориҷа барем ё ин ки ба гирифта дар ҷои дигар ҳаст, мондем дар бонк, гузарондем. Ҳам бехатар, ҳам иқтисодиёти мамлакат рушд мекунад. Мо ина мардумро аввал ки худамон бояд дарк кунем ва дигар ки мардумро насб фаҳмонем. Ин яке аз роҳҳои асосии пеши роҳи шиддати коррупсияро аз байн бурдан аст, решакан кардан аст. Инчунин бо мақсади ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ, ҷиҳати рушди бозори коғазҳои қиматнок, бахусус коғазҳои қиматноки сабз ва бозори такрорӣ тадбирҳои зарурӣ андешид. Соли 2023 дороии сохторҳои молиявии кишвар, дороии сохторҳои молиявию қарзии кишвар нисбат ба соли гузашта 22% зиёд гардида, 39,6 миллиард сомониро ташкил кард. Соли ҷорӣ пешниҳоди қарзҳо аз ҷониби низоми бонкӣ дар муқоиса бо соли 2022 31,1% афзоиш ёфта, ба 18,5 миллиард сомонӣ баробар гардид. Ҳаҷми қарзҳои хурди додашуда 32,1% зиёд гардида, 13,3 миллиард сомониро ташкил дод. Ин ҳоло ҳам кам аст. Қарзҳои ба занону бонувони соҳибкор пешниҳод шуда 30% афзоиш ёфта, ба 4,8 миллиард сомонӣ расонида шуд. Ин хеле маблағи калон ба занону бонувони соҳибкор. Ҳаминҷо саволе ба миён меояд ба он падару модароне ки духтарони худро ба мактаб ба хондан молия эҷод мекунанд. Ва бинетон, бонувоне, занҳо, духтароне ки ба соҳибкорӣ машғул аст, чӣ қадар маблағ имконият дорад ва сатҳу сифати зиндагии худро беҳтар кунанд. Вақте савод дорад, вақте дониш дорад ва забонҳои хориҷиро медонад, кӯшиш мекунад аз синфи нӯҳ мебарорад, шавҳар даметиҳам, фикр мекунад ки мушкилиаш осон мешавад. Баръакс, барои падару модар гуфтанд, аз вақте ки таваллуд кардӣ то нафаси вопасин заҳматша мекашӣ. Хоб ба шавҳар метӣ, шавҳардодӣ бо набирадор мешавӣ, бо абирадор мешавӣ, ки бо аз фарзандҳода ширинтар. Чӣ ғами онҳоро намехӯрӣ? Фикр намекунӣ? Хароҷот намекунӣ? А вақте ки фарзанд тарбия ёфтааст, таълим гирифтааст, савод дорад, дониш дорад, касб дорад, ҳунар дорад, баръакс ба падару модари худ нигоҳбон мешавад, нигоҳбин мекунад, ғамхорӣ мекунад. Баъзан ҳастанд хурофотпарастон, чӣ кор мекунад? Мана духтари ман чӣ кор мекунад? Бинед, мо дар асри замонаи илму технологияи ҷаҳони муосир зиндагӣ карда ва пешрафта истодем. Ҳар рӯз бинед дар дунё чӣ қадар пешравиҳои илмӣ технология аст. Баъди 10-15 сол мо бо ин саводе ки омӯхтем кору фаъолият зиндагӣ карда мо мушкил мешавад. Ақаллан майлаш ҳамаи олим намешавад, шоир намешавад, нависанда намешавад, ихтироъкор намешавад, лекин ақаллан зиндагӣ, оилаи худаша, фарзанди худаша тарбия карда метавонад. Кӯдак ба мактаб меравад, таълиму тарбияи ҳозиразамон мегирад ва дар оила ки падару модар савод надошта бошад, нафаҳмад, чӣ гуна муошират мекунад, муомила мекунад бо фарзанди худ. Инро бояд пеш аз ҳама падару модарони муҳтарами мо боз як бор ё таъкид мекунам ки хуб андеша кунанд. Зомин дар ҳаққи наврасону кӯдакону фарзандони худ нашавем. Ояндаи онҳоро фикр кунем, ояндаи худи мо не, ояндаи фарзандо, набераҳо, абераҳоро фикр кунем, тарбия кунем, шароит муҳайё кунем. Давлатро ки обод мекунад? Ватанро ки обод мекунад? Мутахассис бисёриҳо мо шаҳр насохтем, дигар насохтем, дигар кӣ мекунад ҳамун шаҳрро, кӣ месозад? Дар куҷо меъмори мо? Дар куҷо ихтироъкори мо? Дар куҷо донишмандони бо маърифати сатҳи байналмилалии мо? Кани? Кӣ тарбия мекунад? Кӣ ба воя мерасонад? Танҳо як роҳбари давлат? Дар ин давра ман дар ин мавзӯъ поёнтар истода мегузарам, таълим мекунам ҳам барои шумо, ҳам ба мардуми Тоҷикистон. Чӣ хизматҳои бузурге бо занону модарону бонувони тоҷик карда истодаанд. Дар ин давра бақияи умумии пасандозҳои аҳолӣ ва шахсони ҳуқуқӣ дар ташкилотҳои қарзии ватанӣ 62% зиёд гардида ба 18,6 миллиард сомонӣ расид. Вакилони муҳтарам, ин рақамҳо барои шумо бисёр муҳим аст. Вақте ки дар ҳавзаҳои интихоботӣ бо интихобкунандагони худатон суҳбат мекунед, мулоқот мекунед, муқоиса карда ба мардум фаҳмодан даркор. Ин чӣ маъно дорад? Ин ман як рақамро мегӯям. Ҳам даромади аҳолӣ, ҳам пасандозҳо. Пасандозҳо ки? Ин ан ҳамон даромади аҳолии зиёде ки дар бонкҳо гузоштааст. Дар як сол 32% ин кам нест. Бонки миллӣ ва ташкилотҳои қарзиро зарур аст ки Дар самти дарёфти манбаъҳои иловагии маблағгузорӣ ва дар ин замина зиёд кардани пешниҳоди қарзҳои дарозмуддат, дастрас ва бо фоизи паст, инчунин пурра ҷорӣ намудани низоми рақамии хизматрасониҳои бонкӣ дар ҳамаи минтақаҳои кишвар ва истифодаи васеи технологияи молиявӣ тадбирҳои иловагӣ андешид. Ҳукумати мамлакат рушди бахши хусусӣ, соҳибкорӣ ва сармоягузориро дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ҳамчун воситаи асосии ноил шудан ба ҳадафҳои миллӣ муайян кардааст ва ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ, барои сармоягузорӣ ҷолиб гардонидани иқтисодиёти кишвар ва ба содирот нигаронидани он пайваста чораҷӯӣ менамояд. Дар натиҷаи тадбирҳои амалӣ гардида шумораи субъектҳои соҳибкорӣ дар 7 соли охир аз 62 ҳазор ба 350 ҳазор баробар гардид. Дар ин давра аз ҷониби соҳибкорони кишвар беш аз 2000 корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ бо 21 ҳазор ҷойи корӣ, 1380 иншооти соҳаи маориф, 1213 муассисаи тандурустӣ, 11,5 километр роҳ ва 461 пул бунёду аз навсозӣ карда шудааст. Танҳо дар соли 2023 соҳибкорони мамлакат 715 корхонаи нави истеҳсолӣ бо 5000 ҷойи корӣ сохта ба истифода супориданд. Соли ҷорӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст дар соҳаи маориф 117 иншоот барои беш аз 43 ҳазор хонанда бунёд гардида, дар соҳаи тандурустӣ сохтмону аз навсозии 139 иншоот анҷом дода шуд. Рақамҳоро гӯш кардем? Рақамҳоро гӯш кардед? Он корҳои созандагие ки соҳибкорони бо нангу номуси мамлакат анҷом дода истоданд, мо онро аз буҷети давлат ба ин андоза накардем. Сидқан ман дар сафарҳо мебинам, аз пойтахти мамлакат сар кард. Ҷойҳои корӣ таъсис дода, ҳоло муқоиса мекунем ба давраи соли 91. Бо истифода аз фурсат ба ҳамаи соҳибкорону сармоягузорони бо нангу номуси кишвар барои ташаббусҳои созандаашон ба хотири ободию пешрафти ватани маҳбубамон миннатдории самимӣ изҳор менамоям. Ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифа доранд, ки барои баланд бардоштани шаффофият, боз ҳам беҳтар гардонидани фазои соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ ва бартараф кардани монеаҳои маъмуриву сунъӣ дар ин самт тадбирҳои саривақтиро амалӣ созанд ва ташаббусҳои соҳибкоронро ҳаматарафа дастгирӣ намоянд. Дӯстони азиз, ҷои ягон махфиш нест. Шумо дидед давоми сол. Ман як рақамро ба ҷои шумо мегӯям. Мо қариб давоми 20 сол зиёд шуд ба тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ, давлатҳои пешрафта, мутамаддин муроҷиат кардем доир ба тасмаи бунёди тасмаи амниятӣ бар сарҳадот бо Ҷумҳурии Исломии Афғонистон. Буданд баъзан каму беш кӯмакҳое карданд, лекин вақте ман муроҷиат ба соҳибкорони ватанӣ кардам, дар як сол 75 иншооти сарҳадӣ, аз он ҷумла дидбонгоҳҳои сарҳадӣ ба дараҷаи олӣ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон бунёд карда шуд. Дигар мо аз гарданкаҷии муҳтоҷии талбиданӣ берун шудем. Чӣ гуна офарин намегӯем? Саломат бошед, Ҳасан. Ман ба ина ишора ба он карда истодам, ки мо аъзои ҳукумат, роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳия ва дигар сохтору мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, низоми қудрати дигар, яъне дар хотир дошта бошед, ҷойи кориро кӣ муайян мекунад? Иншоотҳои иҷтимоиро асосан киҳо бунёд карда истоданд? Ҳатто имрӯз кӯмак даст дарозӣ ёррасон карда истоданд дар бунёдҳои иншооти низомию ҳарбии дигар кӣ? Соҳибкорони ватанӣ, соҳибкорони бонангу номус. Ина аз ёдатон фаромӯш насозед. Баръакс тибқи маълумоти оморӣ дар 7 соли охир ба кишвар ба маблағи беш аз 95 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ворид гардидааст, ки зиёда аз 30 миллиард сомонии он сармояи мустақим мебошад. Ин камам бошад, лекин қадам ба қадам рафта истодем. 95 миллиард ин 9 миллиард доллар. Дар 7 сол ин кам нест. Ва поёнтар истода мегузарам. Ҳоло чӣ қадар лоиҳа амалӣ шуда истодаанд. Дар ин давра дар соҳаҳои мухталифи иқтисодиву иҷтимоӣ аз ҳисоби буҷети давлатӣ ва сармояи хориҷӣ беш аз 1400 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 36 миллиард сомонӣ амалӣ карда шудааст. Ҳоло дар мамлакат барои вакилони муҳтарам бисёр муҳим аст маълумот, ахборот. Ҳамин шабу рӯзҳо ҳоло дар мамлакат боз 724 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии 152 миллиард сомонӣ амалӣ гардида истодааст. Тибқи стратегияи миллии рушди кишвар барои давраи то соли 2030 ҳаҷми сармояи мустақим то соли 2026 нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ то 10% расонида шуда, солҳои 2022-26, яъне дар 5 сол бояд ба иқтисоди миллӣ беш аз 60 миллиард сомонӣ сармояи мустақим ҷалб карда шавад. Ина мо заҳмат кашида намондакор. Соли 2023 барои ташкили истеҳсолоти нави саноатӣ, васеъгардонии фондҳои асосӣ ва баромондани истеҳсоли маҳсулоти наву рақобатнок аз ҳисоби сармояи хориҷӣ ва маблағи корхонаҳо зиёда аз 7 миллиард сомонӣ равона гардидааст, ки нисбат ба соли 2022 1,5 баробар зиёд мебошад. Зарур аст, ки дар ин раванд ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ, таҳкими ҳамкорӣ бо ширкатҳои ватаниву хориҷӣ, сармоягузорон, шарикони рушд ва созмонҳои молиявии байналмилалӣ барои ташкили корхонаҳои нави истеҳсолӣ бо воридоти технологияҳои муосири каммасраф ва дар ин замина ноил гардидан ба ҳадафҳои асосии рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар диққати аввалиндараҷа дода шуд. Дар робита ба ин ҳукумати мамлакат доир ба ислоҳоти низоми ҷалби сармоя, таҳияву пешниҳод ва татбиқи самараноки лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар бахши воқеии иқтисодиёт, бахусус дар бахшҳои саноативу агросаноатӣ тадбирҳои зарурӣ андешид. Вазорати рушди иқтисод ва савдо ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ барои баланд бардоштани имкониятҳои сармоягузорӣ ба кишвар, стандартҳои миллии экологиву иҷтимоӣ ва идоракуниро дар пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ таҳия намоянд. Ҳамватанони азиз, соҳаи саноат ва инноватсия яке аз манбаъҳои муҳимтарини рушди минбаъдаи кишвар ба ҳисоб рафта, пешрафти он имкон медиҳад, ки сарчашмаҳои иловагии даромади буҷети давлатӣ пайдо гардида барои аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шаванд. Дар зарфи солҳои истиқлоли давлатӣ амалисозии нақшаву барномаҳои рушди соҳаи саноат имкон дод, ки дар кишвар беш аз 3000 корхонаи саноатӣ бо 54 ҳазор ҷойи корӣ сохта ба истифода дода шавад. Танҳо барои иқтидорҳои саноатии нав бунёд шуда дар замони соҳибистиқлол мо 800 мегаватт қувваи барқро ба соҳаи ҳамин саноати нав равона кард, бунёд гардида равона кард. Талабот зиёд шуд. Дар 75 соли гузашта то соли 1991 дар ҷумҳурӣ ҳамагӣ 358 корхонаи саноатӣ ва 33 ҳазор шумораи коргарон буд. Худатон муқоиса кунед. Танҳо пас аз барқарорсии сулҳу субот ба роҳандозии фаъолияти бо низоми соҳаҳои фалаҷгардидаи ҳокимияти давлатӣ мо имконият пайдо кардем, ки аз соли асосан 2000 ба масъалаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат машғул шавем. Яъне мо ба рушди иқтисоди мамлакат аз соли 2000 ҳамагӣ 23 сол пеш шурӯъ кардем. Ҷанги шармандии кишвари моро ба зиёда аз 50 солаҳо қафо партофт. Дар ҳамаи самтҳо. Дар ҳамаи самтҳо. Тавонистанд душманони миллати тоҷик, чуноне ки ман дар чорабинии 115 солагӣ ҷашни Аллома Бобоҷон Ғафуров қайд кардам. Бо дар назардошти аҳамияти бузурги соҳаи саноат дар рушди минбаъдаи мамлакат мо солҳои 2022 2026-ро солҳои рушди саноат эълон намудем. Ҷиҳати амалисозии ин иқдом таи 2 соли охир дар кишвар беш аз 1200 коргоҳу корхонаи нави истеҳсолӣ бо 11 ҳазор ҷойи корӣ таъсис дода шудааст. Шумо бо воситаи телевизион дидед, ба наздикӣ ман ба вилояти Хатлон сафар кардам, ба яке аз ноҳияи дурдасти кишоварзии мамлакат, ноҳияи Вахш. Дар як хоҷагӣ, дар деҳот корхонаи замонавӣ бо технологияи пешрафтаи дунё барои 500 нафар Хоб, корхонаи насоҷӣ бунёд карда ва корхонаи дуюм истеҳсоли худи пахтаи худашона то маҳсулоти тайёр ниҳоӣ омода мекунанд. Баъди 2 соли дигар ба содирот. Чӣ қадар ман дидам занону модарону духтарони тоҷики деҳот чӣ қадар хурсанд ҳастанд дар дари хонашон. Аз чунин корхонаҳои саноатӣ шумо дидаи соде ки на ин ки корхонаҳои саноатӣ, ҳатто донишгоҳу донишкадаҳои дар замони истиқлолият бунёд кардаи мо низ дар шаҳр ноҳияҳои дурдаст, танҳо дар як пойтахт нест. Дар шаҳри Хоруғ, дар ноҳияи Рашт, шаҳри Панҷакент, ноҳияи Вахш, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Исфара. Хоб, вай карда истодем мо. Ино ҳатман кардана монда оянд. Деҳотам рушд карданаш. Ин гуна иншоотҳо бас баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии мардум бисёр кӯмаки аввали дараҷа мерасонад. Хоҳӣ нахоҳӣ таъсир мекунад. Дар гирди атрофи худи ҳамон маҳал ноҳоят таъсир мерасонад, таъсири мусбӣ. Соли ҷорӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбат ба соли 1992 4,6 баробар афзоиш ёфта ба зиёда аз 46 миллиард сомонӣ расонида шуд. Танҳо дар 7 соли охир ин нишондиҳанда 2,4 баробар зиёд гардидааст. Бо вуҷуди ин дар раванди саноаткунонӣ бо суръати кишвар як қатор масъалаҳои ҳалталаб аз қабили фарсудашавии таҷҳизот, сатҳи пасти рақобатнокии маҳсулот ва гуногунсамтии он, норасоии маблағҳои гардони корхонаҳо ва кадрҳои баландисоз вуҷуд дорад. Ҳамчунин таъкид менамоям, ки соли ҷорӣ содироти маҳсулоти саноатӣ тамоили коҳишёбӣ пайдо кардааст. Соли 2022 содироти маҳсулоти соҳа ба 22,8 миллиард сомонӣ расида буд, вале дар соли 2023 ин нишондиҳанда ҳамагӣ 18,5 миллиард сомониро ташкил карда 19% кам гардидааст. Аз ин рӯ ҳукумати мамлакат, Вазорати саноат ва технологияҳои нав ва мақомоти иҷроияи маҳаллию ҳокимияти давлатиро зарур аст, ки афзоиши назарраси ҳаҷми коркард ва маҳсулоти ба содирот нигаронида шуда, баланд бардоштани рақобатнокӣ ва гуногунсамтии истеҳсолот, ҷойгиркунонии самараноки иқтидорҳои истеҳсолӣ ва таъсиси маҷмӯаҳои саноатиро таъмин намояд. Вазорати саноат ва технологияҳои нав якҷо бо раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба рушди саноати сабук, хӯрокворӣ, ҳунарҳои мардумӣ, ба ин васила баромондани коркарди пурраи ашёи хоми ватанӣ ва бо ҷойҳои корӣ таъмин намудани аҳолии кишвар, хусусан ҷавонону бонувон эътибори махсус диҳанд. Вобаста ба масъалаҳои зикргардида, ҳукумати мамлакат вазифадор аст, ки доир ба такмили низоми омода намудани мутахассисон барои бахши воқеии иқтисодиёт бо дар назардошти афзалиятҳои соҳавӣ, таъсиси маҷмӯаҳои саноатӣ, агросаноатӣ ва хизматрасонӣ тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намояд. Тавре ки ҳамватанони азизи мо мушоҳида мекунанд, солҳои охир тағйирёбии иқлим дар миқёси сайёра ба мушкилии аввалин дараҷа табдил ёфта, Тоҷикистонро низ таҳти таъсири манфии худ қарор додааст. Дар кишвари мо ҳар сол офатҳои табиӣ аз ҷумла хушксолӣ, омадани сел, фаромадани тарма ва ярш ба аҳолӣ ва иқтисоди миллӣ зарари зиёд мерасонанд. Бинобар ин бо мақсади истеҳсоли энергияи сабз, Рушди иқтисоди сабз ва паст кардани партови газҳои гулхонаӣ зарур аст, ки дар самти сармоягузории давлатӣ ва рақамикунонии ҳифзи муҳити зист тадбирҳои иловагӣ амалӣ карда шавад. Дар робита ба ин саридораи геология бо истифода аз натиҷаҳои ба даст омадаи муҳандисиву геологӣ ва бо нишон додани минтақаҳое, ки зери таъсири омилҳои хатарноки табиӣ қарор доранд, атласи равандҳои экзогениву геологии кишварро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намояд. Инчунин ба ҳукумати мамлакат ва саридораи геология супориш дода мешавад, ки фаъолиятро доир ба баланд бардоштани сатҳу сифати омӯзиш, ҷустуҷӯ, иктишоф ва барои истифодаи саноатӣ омода намудани конҳои канданиҳои фоиданок вусъат бахшанд. Барои омӯзиш ман пешниҳод мекунам, ки бо ҷалби мутахассисони кишварҳои хориҷӣ дар ин самт мо ҳам технология ва ҳам мутахассисони бисёр соҳибкас дар ин ҷода дар соҳаи геология кам ҳастанд. Мо умуман шохтҳоро аз нав дида имконият диҳем бо институтҳои сохторҳои геологии кишварҳои мутамаддин ҷалб кунем ва корҳои иктишофиро дар кишвар васеъ баро монем. Баъзан конҳоро аз нав бозомӯзӣ карданамон дар кор бо истифода аз технологияи ҳозира замон. На ин ки конҳои фақат ҳамин тилло, ангишт, дигар литий, целансовый вай. Вазоратҳои молия, саноат ва технологияҳои нав ва саридораи геология вазифадор карда мешаванд, ки ҷиҳати дарёфти маблағҳои зарурӣ барои тақвияти корҳои таҳқиқотиву геологӣ ва мушаххассозии захираҳои мавҷуда тадбирҳои амалӣ андешанд. Маблағгузориро дидам, ки мутахассисҳои беҳтарин корро партофта нараванд, баръакс ҷалб карданамон. Бояд гуфт, ки солҳои охир рушди бомароми соҳаи энергетика ба раванди саноатикунонӣ бо суръати кишвар заминаи мусоид фароҳам оварда истодааст. Умуман дар замони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат барои навсозӣ, яъне таъмиру таҷдиди низоми энергетикии кишвар 85,7 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. Дӯстони азиз, ман забони оддӣ хати мефаҳмонам, ки мардумам фаҳманд чӣ маъно дорад. Мо пеш аз ки ба бунёди нерӯгоҳи барқӣ нав бунёди нерӯгоҳ шурӯъ кунем, мо маблағро, сармояҳои давлатиро ҷалб кардем ба ана ҳамин барномае, ки ман ҳоло номбар кардам. Агар намекардем ин корро, агар мо ин корро намекардем, шояд имрӯз умуман бебарқ мемондем. Чунки иншоотҳое ки 70 сол, 75 сол кор кардагӣ буданд, пурра фарсуда шуда аз кор монда буданд. Мо зимистони гузашта дар минтақа мои шумо шоҳид будем. Як сабабаш ҳамин буд. Як сабабаш ҳамин буд. 8,5 миллиард, қариб 9 миллиард доллар мо барои таҷдиду аз навсозӣ равон кардем. То хатҳои барқи 110 киловатт. 110 киловатт чи? Байни дохили деҳаҳои маҳаллӣ аҳолинишин. Сивчуборо иваз кардем. Хатҳои барқам пурра ҳам 500 киловатт аз боло то ҳам трансформатор стансияҳои барқӣ тақсимкунанда дигар пурра аз нав карда шуд. Дар ин давра Танҳо барои аз навсозии нерӯгоҳи барқии обӣ амалкунанда беш аз 11,3 миллиард сомонӣ равона гардида, нерӯгоҳи барқии обӣ Сарбанд пурра таҷдид ва иқтидори он 30 мегаватт зиёд карда шуд. 1 миллиарду 360 миллион сомонӣ хароҷот кардем барои Сарбанда пурра аз нав кардан. 136 миллион доллар бо кӯмаку дастгирии институтҳои байналмилалии молиявӣ бо тариқи грант. Бо 40-50 соли дигар нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд кору фаъолияти худро пурра ҳама пурра аз нав шуд. Инчунин ҳоло таҷдиди нерӯгоҳи Норак ва Қайроқум бо маром идома дошта, баъди ба анҷом расидани корҳо иқтидори онҳо дар маҷмӯъ 423 мегаватт афзоиш меёбад, қариб 1,1. Нуқтаи муҳим ин аст, ки нерӯгоҳҳои зикршуда баъди аз навсозӣ ба мардуми Тоҷикистон боз даҳсолаҳои дигар хизмат хоҳанд кард. Ҳукумати мамлакат бо дар назардошти фаровонии захираҳои гидроэнергетикӣ, иқтидори бузурги истеҳсоли энергияи сабз ва содироти он дар ҷодаи ноил гардидан ба ҳадафи стратегии худ расидан ба истиқлоли энергетикӣ қадамҳои устувор гузошта истодааст. Соли 2023 иқтидори энергетикии Тоҷикистон зиёда аз 6000 мегаватт ва истеҳсоли нерӯи барқ 22 миллиард киловатт-соатро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2017 4,8 миллиард киловатт-соат ё 28% зиёд мебошад. Бо мақсади расидан ба ҳадафҳои гузошташуда зарур аст, ки дар солҳои оянда аз ҷониби ҳукумати мамлакат, Вазорати энергетика ва захираҳои об ва дигар сохтору мақомоти марбута тадбирҳои зерин амалӣ карда шаванд. Якум, бунёди нерӯгоҳҳои барқии обии Роғун, Себзор ва таҷдиди нерӯгоҳҳои амалкунандаро бо маром идома дода, корҳо дар самти дарёфти маблағгузории иқтидорҳои нави тавлиди энергияи сабз ва ба 10 000 мегаватт расонидани иқтидорҳои энергетикии кишвар вусъат дода шаванд. Дуюм, барои беҳтар кардани таъминоти аҳолии кишвар бо барқ ва рушди соҳаи истиқроҷи маъдан ва саноати металлургия, суръати корҳои асосноккунии техникӣ ва лоиҳакашии нерӯгоҳҳои барқии обии Шӯроб бо иқтидори 1000 мегаватт дар дарёи Вахш, ин аз Роғун поёнтар байни нерӯгоҳи Норак ва Роғун, Санобод бо иқтидори то 500 мегаватт дар се марҳала дар дарёи Панҷ қисмати ноҳияи Рӯшон ва Часим, дар дарёи Ғунди ноҳияи Шуғнон бо иқтидори 14 мегаватт бо дар назардошти бунёди хатти интиқоли барқ ва дигар инфрасохтори зарурии интиқол ва тақсимоти барқ тезонида шуд. Сеюм, дар робита ба амалисозии лоиҳаҳои сохтмони хатти интиқоли барқи Каса 1000 ва аз навпайвастшавӣ ба низоми энергетикии Осиёи Марказӣ барои дар 7 соли оянда то 10 миллиард киловатт-соат афзоиш додани содироти нерӯи барқ тадбирҳои таъхирнопазир андешида шуд. Чорум, ҷиҳати кам кардани талафоти нерӯи барқ, проблемаи рақами 1 дар ин соҳа, ва ноил гардидан ба нишондиҳандаи на зиёда аз 9% талафот, татбиқи саривақтӣ ва бо сифати лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар ин самт таъмин гардида, ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ ва истифодаи механизми шарикии давлат ва бахши хусусӣ барои ҳалли ин масъала дар шаҳру ноҳияҳои кишвар вусъат бахшида шавад. Дар як ноҳияи бузургтарини шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, бо ташаббуси роҳбарияти ҳукумати шаҳр ин корро анҷом доданд. 27% талафоти нерӯи барқ кам гардид. 8% талафот, 8% ва ҷамъоварии маблағ 99,9%. Ман фикр мекунам бармеояд. Ҳоло ин кор дар дигар шаҳру ноҳияи мамлакат нест. Иншоалло бо шаҳрҳои асосиро ба анҷом диҳем, талафот хеле паст мешавад. Талафот чи аст? Мо қариб 3 миллиард киловатт соат дар маҷмӯъ нерӯгоҳи барқии обии Сангтуда 1 ва 2 талафот шуда истодааст. Агар инро паст кунем, ҳамин қувваи барқ басанда аст ба аҳолии имрӯзаи мамлакат. 24 соат мардум барқ мегирад. Панҷум, бо мақсади расидан ба ҳадафҳои стратегияи рушди иқтисоди сабз, ҷиҳати бунёди нерӯгоҳҳои барқӣ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва то соли 2030 ба ҳаҷми на кам аз 1000 мегаватт расонидани иқтидорҳои алтернативии истеҳсоли энергияи сабз, яъне бо истифодаи захираҳои офтобию бодӣ тадбирҳои амалӣ андешида шаванд. Муҳтарам сарвазири мамлакат ва муовини сарвазир Усмонзода, вазири энергетика, вазифаи ҷонии шумо дар 3 сол мо ҳатман ин корро карда монда. Яъне камобӣ, хушҳолӣ. Бинед, 3 моҳ аст боришот нест. Агар дар тобистон об нашавад, чӣ кор мекунем? Нерӯгоҳҳои мо беоб кор карда метавонад? Не? Мо иқтидорҳои алтернативӣ низ дошта бошем. Шашум, корҳо дар самти гузариш ба таҷҳизоти каммасрафи барқӣ дар иншооти иқтисодию иҷтимоӣ ва истеҳсолию коммуникатсионии мамлакат ва риояи маданияти баланди истифодаи нерӯи барқ аз ҷониби аҳолӣ тақвият бахшида шаванд. Ман ба соҳибкорон ва тоҷироне муроҷиат мекунам, ки ба овардани қандилҳо, люстрои манавхелӣ, люстро мегӯем, қандил мегӯем. Дар дунё ин чизо рафт, аз байн рафта истодааст. Дар бозорҳо касе намегирад. Нархаш безда поён шуда, барое ки нест. Дар дунё барқ бениҳоят қимат шуда истодааст. Истеҳсолаш ки қариб бо дар назар дошти рушди энергияи сабз, на ҳар як оила, на ҳар як давлат, ҳатто дар меҳмонхонаҳои иншоотҳои бузурги дунё ин хел қандилҳо истифода намекунанд. Соҳибкоро, тоҷирои мо чӣ? Андеша накарда оварда фикр мекунам мо маблағ даромад мегирем. Не, мардум дигар ин қандилҳоро намехаранд. Нарх хоҳем нахоҳем, сол ба сол нархи қувваи барқ баланд мешавад. Агар баланд нагардад, як роҳи таъминот ана ҳамин ҳозир ҳамин аст. Дар дунё аз ҳама арзонтарин гӯем ки қувваи барқе ки ба аҳолӣ мефурӯшанд, ин Тоҷикистон аст. Ин хел дар дунё нест. Ин боиси ифтихорам асту, лекин аз лиҳози ширкати барқи тоҷик банкрот шудааст. Нерӯгоҳи Роғун, дигар нерӯгоҳ аз ҳисоби чӣ мест бунёд мекунем? Аз ҳисоби чӣ? Даромади худи қувваи барқе ки мо бояд мекунем ба маоши кормандони системаи барқӣ намерасад. Ба ин давлатдорӣ карда мешавад? Не. Бо мурури замон хоҳем нахоҳем мо ин нархи қувваи барқро баланд хоҳем кард. Дигар роҳи дигар нест. Мо тасмим гирифтаем, ки соли 2025 агрегати сеюми нерӯгоҳи барқии обии Роғунро ба истифода диҳем. Бо ин мақсад дар соли 2023 аз ҳисоби буҷети давлатӣ беш аз 5 миллиард сомонӣ равона гардида, ҳоло дар ин иншооти муҳими аср 15 ҳазор нафар мутахассисону коргарон ва 3,5 ҳазор техникаи сохтмонӣ фаъолият доранд. Понздаҳ ҳазор, 5 ҳазор коргари дигар намерасад. Мегӯем, ҷои кор нест. Ман суҳбат мекунам бо коргарон, мераванд дар он ҷо. Марҳамат, 5 ҳазор ҷои корӣ, 20 ҳазор бояд кор кунад, ки мо нерӯгоҳро дар вақти муайян карда мо ба истифода диҳем. Хуб, бо амалисозии тадбирҳои зикршуда соли 2032 истеҳсоли барқ дар кишвар пурра аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда, яъне 100% бо энергияи сабз таъмин гардида, ҳоло 98% аст. Дар ин замина аз рӯи меъёрҳои байналмилалӣ то соли 2037 партови газҳои гулхонаӣ то ҳадди ниҳоӣ коҳиш дода мешавад. Ман муроҷиат ба ҷомеаи ҷаҳонӣ, махсусан Созмони Милали Муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ муроҷиат карда мерасонам, яъне Тоҷикистон ҳамчун давлати пешсафи ҷаҳон дар сатҳи инкишофи иқтисоди сабз соли 2037 воқеан ба кишвари сабз табдил меёбад. Саломат бошед. Ҳоло кишвари мо аз рӯи фоизи истеҳсоли барқ аз манбаъҳои барқароршаванда дар ҷаҳон дар ҷои шашум қарор дорад. Агар мо нерӯгоҳи барқи оби Роғуна ҳарчи зудтар ба истифода диҳем, мо ду зина боло мешавем. Бисёри давлатҳо дар конференсияҳои байналмилалӣ, мана дар КОП 28, дигар мо ӯҳдадор шуданд, ки то соли 2050 30% кам мекунанд, 40% мекунанд, 50% кам мекунанд, аммо 100% дар соли 37. А барои заҳмат кашидан мо дар кор. Ҳозирини гиромӣ, бо мақсади раҳо намудани кишвар аз бунбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он, ҳукумати мамлакат аз нахустин солҳои соҳибистиқлолӣ бо вуҷуди вазъи душвори иқтисодию молиявӣ тамоми захираву имкониятҳоро сафарбар намуд. Дар даврони соҳибистиқлолӣ дар кишвар 58 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ дар самти сохтмону таҷдиди роҳҳои мошингард ва роҳи оҳан, бунёди инфрасохтори онҳо ва таҳким бахшидани иқтидори техникии соҳа ба маблағи 26,6 миллиард сомонӣ амалӣ гардида, ҳоло корҳо дар ин самт бо маром идома доранд. Дар ояндаи наздик солҳои роҳҳои Тоҷикистон ба сифати долони транзитӣ ва иқтисодии Чин, Тоҷикистон, Афғонистон ва Чин, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Эрон, Туркия, Аврупо, инчунин Тоҷикистон, Чин, Покистон истифода хоҳанд шуд. Ҳукумати мамлакат тасмим гирифтааст, ки дар ояндаи наздик барои ташаккули долонҳои иқтисодӣ як қатор лоиҳаҳои афзаланоки бунёду таҷдиди роҳҳои мошингарди дорои аҳамияти байналмилалӣ ва ҷумҳуриявиро лоиҳакашӣ ва барои ҷалби сармоя пешниҳод намояд. Роҳҳои Рушон то деҳаи Варшези ноҳияи Шуғнон 235 километр, аз Варшез то гузаргоҳи Кулмак Карасу 300 километр, Бохтар, Ҷалолиддини Балхӣ, Қубодиён, Шаҳритус, Айвоч, сарҳади Ҷумҳурии Ӯзбекистон 170 километр, Хуҷанд, Конибодом 57 километр, Хуҷанд, Ашт 122 километр ва Балҷувон, Сари Хосор 58 километр аз ҷумлаи ҳамин лоиҳаҳо мебошад. Имрӯзҳо дар соҳаи нақлиёт 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи беш аз 13 миллиард сомонӣ амалӣ шуда истодааст. Ҳоло лоиҳаҳои сохтмону таҷдиди роҳҳои мошингардӣ Роғун, Обигарм, Нуробод ба маблағи 3,3 миллиард сомонӣ ва бунёди пули калонтарин дар мамлакат бо дарозии 920 метр ба маблағи 625 миллион сомонӣ дар водии Рашт амалӣ шуда истодаанд. Инчунин татбиқи лоиҳаҳои бунёди роҳҳои Бекобод Деҳмой, Деҳмой Бобоҷон Ғафуров, Бобоҷон Ғафуров Хистеварз ва Конибодом Кушқак 52 километр, 635 миллион сомонӣ дар вилояти Суғд, Бохтар, Левакан, Лолазор, Данғара 69 километр, 672 миллион сомонӣ, Хулбук, Темурмалик, Кангурт 59 километр, 740 миллион сомонӣ дар вилояти Хатлон идома дорад. Ҳамзамон бо ин дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон таҷдиду барқарорсозии роҳи мошингарди Қалъаи Хум Ванҷ сарҳади ноҳияи Рушон 93 километр бо сохтмони ду нақб бо дарозии 5,2 километр ба маблағи 2,2 миллиард сомонӣ, сохтмони ду пул бо дарозии 283 метр аз болои дарёҳои Ғунд ва Шорфдара 4,5 километр роҳ ва долонҳои зидди тарма 550 метр ба маблағи 342 миллион сомонӣ идома дорад. Бунёди роҳҳои Гулистон Кӯлоб 35 километр 745 миллион сомонӣ, Данғара Гулистон 49 километр 1 миллиарду 314 миллион сомонӣ, Гулистон Фархор 5 Дӯстӣ 137 километр, марҳалаи якум 449 миллион сомонӣ ва марҳалаҳои боқимонда ба маблағи 1,1 миллиард сомонӣ дар давраи оғозшавӣ қарор доранд. Қисми зиёди ин лоиҳаҳои номбаркардагӣ соли оянда шурӯъ мегарданд. Соли оянда роҳҳои калонтаре ки ҳоло сохта истодаем мо, роҳи Обигарм, яъне Роғун Нуробод, маблағи хеле калон аст, ғайри пул, пул алоҳида, он чи номбар кардам. То охири сол, соли оянда сохта ба истифода дода мешавад ва Роҳи Қалъаи Хум то сарҳади ноҳияи Рӯшон 2 миллиарду 200 миллион, 220 миллион доллар сохта то охири сол ба анҷом мерасад. Роҳи Бохтар Данғара инам сохта ба истифода медиҳем ва роҳҳои дигари инҳоро номбар кардам, корҳо шурӯъ мешавад. Ман ин роҳҳоро барои чӣ то хурдтарин номбар кардам? Ҳамин қадар мушкилиҳо, проблемаҳое ки ҳоло ҳаст, мо ина ҳатман дар 3-4 соли оянда бунёд кардамо дар кор, ба сатҳи стандартҳои байналмилалӣ расониданамон дар кор. Хоҳем ки Тоҷикистон рушд, тараққиёт дошта бошад, рушди сайёҳӣ шавад, дигар ана ҳамин корҳо дар соҳаи коммуникатсия боқӣ мондааст ки мо ина ҳатман ҳарчи зудтар ба анҷом расониданамон дар кор. Албатта дар инҷа назорат кунем ки ҳама аз лиҳози дар асоси лоиҳаҳои таҳия шуда дар сатҳи баланд бо сифат мо барои худамон месозем ки 10 солҳо роҳҳо хизмат кунанд. Дар 7 соли охир аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои маблағгузорӣ 82 километр роҳҳо ба маблағи 2 миллиарду 235 миллион сомонӣ аз навсозӣ шуданд дар шаҳри Душанбе. Дар 3 соли оянда дар шаҳри Душанбе боз 40 километр роҳҳои мошингард бо 7 эстакада бо арзиши умумӣ зиёда аз 3 миллиард сомонӣ сохта ба истифода дода мешавад. Танҳо дар соли 2023 дар пойтахти мамлакат 16 километр роҳҳои мошингард бо арзиши 700 миллион сомонӣ бунёд ва ба истифода дода шуданд. Барои чи дар шаҳри Душанбе бисёр метавон дар як сол, лекин тамоми коммуникатсияи пойтахт дар зери роҳҳо аст. Вақте роҳ ва мешавад таҷдид, бояд ҳатман коммуникатсияро бо иқтидори имрӯза, бо зиёдшавии аҳолӣ ва сохтмонҳое ҳаст, она мутобиқ кунонданамон дар кор. Барои ҳамин аз суръати сохтмон гарчанде ки пасттарам бошад, лекин ман фикр мекунам ки он нақшае ки ҳукумати шаҳри Душанбе вай кардааст, амалӣ созад. Хеле хеле коммуникатсияи шаҳри Душанбе ба шароити замони муосир ҳам мутобиқ мегардад ва ҳам бисёр мушкилиҳо аз байн дар соҳаи нақлиёт аз байн меравад. Қобили зикр аст ки солҳои охир сохтмон ва ба истифода додани роҳҳои маҳаллӣ вусъати тоза гирифта. Танҳо дар соли 2023 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ, хусусан бо саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша ба маблағи зиёда аз 300 миллион сомонӣ қариб 1000 километр роҳҳои маҳаллӣ таҷдид гардида, бунёду аз навсозии 41 пул ба анҷом расидааст. Мо тасмим гирифтаем ки бо амалисозии ҳадафҳои муайян кардаамон дар 5-6 соли оянда ҳамаи роҳҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявии мамлакатро пурра ба меъёрҳои сатҳи ҷаҳонӣ мутобиқ гардонем. Дар ин ҷо баробарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо соҳибкорони азизу муҳтарам расонданӣ ҳастам. Раҳмати калон, мо миннатдор, мардуми Тоҷикистон миннатдор аст. Ҳар ҷое ки кори хайру савобе кардем, мардум баҳои шуморо медиҳанд. Лекин ман бисёр хоҳиш мекардам ки саросима ва бесифат насозем. Ба ҷои 1 километр 500 метр кунем. Лекин ба стандартҳои ҷаҳонӣ бояд баробар бошад. Роҳро босифат созем, равшаннамоӣ кунем, кӯчаҳоро васеъ созем. Оянда дур андеша карда мода кор. Аҳолӣ зиёд шуда истодааст, нақлиётам зиёд мешавад. Бинетон тамоми аз на ин ки дар шаҳри Душанбе, Дурдасттарин шаҳр ноҳияи мо раветон, дар маркази ноҳияҳо шаҳрҳо мушкилоти нақлиёт аст, танбашавии нақлиёт аст. Бо худо давлати мардуми Тоҷикистон аз ин да зиёда кунад, лекин мо ҳам дур андеша карда роҳҳо мона дар маҳал, дар ман дар назар дорам деҳҳо, маҳалҳои дурдасти аҳолинишин, ҳамин чизро ба инобат гиред. 100 метр бунёд кунед, лекин бо сифат бошад, бо сифат ва васеъ. Фиреб кардем, кира фиреб мекунем? Худамона фиреб мекунем. Ҳамон кӯча қади пага баъди сари мои шумо кӣ мегузарад? Фарзандони мои шумо, набирои мои шумо. Яъне бунёди роҳҳои муосир дар ояндаи наздик ба мо имкон медиҳад, ки ба ҳадафи стратегиямон ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ноил шуда, рушди устувори иқтисодӣ ва боз ҳам беҳтар гардидани шароити зиндагии халқамонро таъмин намоем. Дар баробари сохта ба истифода додани роҳҳои мошингард, тартиби истифодабарии самаранок ва дар ҳолати хуб нигоҳ доштани роҳҳои бунёдгардида яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад. Вобаста ба ин ҷорӣ набудани механизми назоратӣ рақамии ҳаракати нақлиёти гаронвазн хеле муҳим аст. Илова бар ин, барои пурра ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегии кишвар, бунёди марказҳои логистикӣ, тақсимоти яклухт ва афзоиш додани шумораи нақлиёти боркаш, аз ҷумла воситаҳои нақлиёти яхдондор дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону сармоягузорон муҳим мебошад. Вазорати нақлиёт ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ вазифа доранд, ки минбаъд низ ҷиҳати ҷалби сармоя ва самаранок амалӣ набудани лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи инфрасохтори нақлиётӣ, аз ҷумла лоиҳаи шабакаи ягонаи назоратӣ рақамии ченкунии вазни нақлиёти боркаш тадбирҳои ҳатмӣ андешанд. Мо баъзан проблемаҳоро медонам, дар роҳҳо истодану чен кардан, ба ҷои чен кардан ба дигар корҳо машғул аст. Инҳоро аз байн мебарем. Бар замин Вазорати нақлиёт ва хадамоти гумрукро зарур аст, ки ҷиҳати васеъ намудани гузаргоҳҳои наздисарҳадӣ, ташкили долонҳои сабз бо истифода аз технологияҳои рақамӣ ва мувофиқи стандартҳои муосири байналмилалӣ бунёд кардани терминалҳои наздисарҳадӣ чораҷӯӣ намояд. Вазорати нақлиёт ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вазифа доранд, ки ҷиҳати такмили стандартҳои экологиву иҷтимоӣ, таҳияи лоиҳаи бунёду аз навсозӣ ва истифодаи роҳҳо бо мақсади мутобиқ намудани онҳо ба принсипҳои иқтисоди сабз, кабудизоркунии шафати роҳҳои мошингарди дорои аҳамияти байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ тадбирҳои таъхирнопазир андешанд. Илова бар ин, зарур аст, ки ҷиҳати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, пешгирӣ кардани садамаҳои нақлиётӣ, ҳифзи ҳаёту саломатии шаҳрвандон, баланд бардоштани маданияти ронандагӣ ва тоза нигоҳ доштани шафати роҳҳо тадбирҳои муассир андешида шаванд. Ман дар ҳамин ҷо муроҷиат ба мардуми Тоҷикистон, махсусан ронандагони нақлиёти мусофирбар, мусофиркаш ва ба мусофирони муҳтарам, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунам. Шояд ин паёмам набуд, лекин он чизе ба чашм мерасад. Наход ки мо мегӯем миллати тоҷик тамаддуну фарҳанги бои ғании ин қадар қадима дорад. Мо мегӯем ки ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ин моли мост, ки беш аз 6000 сол таърих дорад. Ва ҷашни Наврӯз худ ин зебоипарастӣ аст, ин тозакорӣ аст, ин маданияти баланди инсонӣ аст. Лекин мо ба чӣ табдил метиҳем вақте ки дар нақлиёт савора ба ҳаво мепартоем, ба табиат, ба ду тарафи роҳ шишаҳои пластикӣ ки об менӯшид ё салафанҳое ки чизе ки дорем, ду тарафи шафати роҳҳоро бинед. Ин маданияти миллати тоҷик аст, халқи тоҷик аст. Дар шаҳру ноҳия оё ҳамин аст? Чаро дар ҳавлию хона дар худатон намепартоед? Барои чӣ? Хона хонаи шумо? А давлат давлати кист? Давлат аз хона шурӯъ мешавад, аз оила шурӯъ мешавад. Давлат ин аслони халқ аст. Халқ ва давлат яке. Ватан ватани кист? Ҳар шаҳрванде мегузарад чӣ баҳо медиҳад? Чӣ? Бинетон, чораҷӯӣ кунетон, аз байн баред. Набошад, ҳаст роҳаш. Лоиҳаи қонун тайёр, ман имзо намекунам. Барои ҷаримаи бениҳоят сахт пай кардан. Ҳамин лозим аст? Ё ӯ қадар заҳмати зиёдро талаб намекунад. Ҳаст ҳамин ки маданияти баъзан фардое ки тарбияи дуруст нагирифтаанд, маданияту ин сатҳи пасти маърифатро ишо метиҳад. Мо мегӯем Тоҷикистонро обод мекунем. Бо ҳамин иқдомон илова бар ин зарур аст ки ҷиҳати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ онче ки номбар кардам, мо мебинем, мо чораҷӯӣ мекунем. Лекин ман имрӯз аз фурсат истифода бурда ба мардуми шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам ронандагон, ҳам шаҳрвандоне ки вай мешаванд, маданият, одоб ва вай кунетон. Зиён ба обрӯю тамаддуну фарҳанги миллати тоҷик нарасонед. Ҳолон ки баъзанҳо сару либоси бегонапарастӣ карда, сари либоси бегонаро қабул кардем. Ҳамин сифотон бас. Лекин одоботонро риоя кунед. Ҷои намоза дар куҷо мепартоянд? Тоату ибодата дар куҷо мекунанд? Дар ҷои куҷо? Ҷои тоза. Барои масҷид мераванд. Мо агар фарди мусулмон бошем, 99.9%, мо ин чизи шариатӣ ҳам аст. Ин беодобӣ аст, бемаданиятӣ аст, казоне ки ба ин кор даст мезанад. Ба ин масъала ҷиддӣ муносибат намоед. Яъне чӣ гӯям, забони оддӣ. Падару бобоҳои гузаштаи мои шумо ниёз шинонданд. Мо меваша ҳоло хӯрда истодем, истифода мебарем. Ҳамин тавр не? Боғҳои мо акнун нав ба бор овардаи бостанд, нав. Мо ҳам шинонем ки пас аз сари мои шумо наслҳои оянда, фарзандони мо, набераҳои мо, абераҳои мо аз ин боғҳо истифода баранд, баҳра баранд. Чӣ мерос мегузорем? Чӣ гуна давлат мерос мегузорем? Баъди сари худ чӣ мемонем бо оянда наслҳо? Як мулки обод, як мулки пешрафта. Ин вазифаи ҷонии мои шумо. Гармшавии ҳарорати сайёра ва оқибатҳои манфии он, камобӣ, хушсолӣ, паёпай ва дигар офатҳои табиӣ, аз ҷумла сардии бесобиқаи зимистони гузашта, яъне тора бад шудани ҳолати муҳити зисти инсоният, илова бар ин ки боиси то рафт вазнин шудани таъминот бо маводи ғизоӣ ва оби бо сифати нӯшокӣ дар бисёр кишварҳо ва минтақаҳои ҷаҳон гардида истодааст, ба паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва то рафт устувор гардидани муқовимати воситаҳои дорувории мавҷуда бар зидди вируси чунин бемориҳо мусоидат карда истодааст. Бинобар ин аҳли башар, аз ҷумла мо, маҷбур ҳастем, ки барои ислоҳи вазъи ногувори муҳити зист ва пешгирӣ кардани харобшавии минбаъдаи он дар навбати аввал бо роҳи ҷиддан кам кардани партови газҳои гулхонаӣ, ниҳолшинониву кабудизоркунӣ ва истифодаи оқилонаи захираҳои об, яъне ба хотири наҷоти табиат ва инсоният тадбирҳои бетаъхир ва муассир андешанд. Бисёр имсол гарм омад, дигар омад. Ле ин гармшавӣ танҳо ба пиряхҳои Тоҷикистон зиён намерасонад. Ин барои ба обу як вай нест. Ба саломатии инсон имрӯз бениҳоят зарар расонида истодааст. Бинетон чӣ қадр бемориҳо зиёд шуда истодааст. Ҳис мекунедон баъди ковид, баъди гармшавиҳо. На ин ки инсоният, ҳайвоноту наботот. Мо дар шаҳри Душанбе мушоҳида дарахтҳои 40-50 сола дар вай тобистон гузашта дар моҳи октябр, ноябр як-якбора хушк шуда. Сабаб чи аст? Олиморо даъват кардем, реша буков. Чи аст? Чи аст? Барои чӣ? Касе гуфта наметавонад. Лекин мутахассисони сатҳи ҷаҳонӣ исбот карда истоданд, ки имрӯз гармшавии иқлим бениҳоят зарари манфӣ ба саломатии инсон оварда истодааст. Он доруҳое ки ихтироъ карданд ва он доруҳое ки имрӯз вай мешаванд, аллакай ба вай таъсир дошт кам шуда истодааст. Табобат кардан мо фикр накунем, ки мо дар саргаи об ҳастем, об дорем, дигар вай мешавад. Не, бародарон, мо обрам самаранок истифода бурдан мода кунем. Мо фикри ҳамсояҳои наздики худро кунем. Мебахшед, тоҷикҳо як мақоли хуби тоҷикӣ доранд, мегӯяд, ки гушна ба шер мезанад. Вақте инсон беоб монд, бинад, ки ба ҳалокат мерасад, чӣ кор мекунад? Чӣ оба норак дошта месӣ? Ҳамватанони азиз, вобаста ба таҳаввулоти дар иқтисоди ҷаҳони муосир ба вуҷуд омада ва канда шудани занҷираи анъанавии таҳвили молу маҳсулот, афзоиши аҳолӣ, инчунин бар асари тағйирёбии иқлим ва оқибатҳои манфии он, хушксолии пайҳам ва камобӣ, аз ҷумла дар минтақаи мо талабот ба об ва маҳсулоти кишоварзӣ то рафт зиёд гардида истодааст. Дар баробари ин тағйирёбӣ бо суръати вазъи бозори ҷаҳонии озуқаворӣ ва болоравии мунтазами нархи маҳсулоти ғизоӣ моро водор менамояд, ки ба беҳсозии ҳолати соҳаи кишоварзӣ, афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти он, рушди маҷмӯаҳои агросаноатӣ ва бо ҳамин роҳ таъмин намудани амнияти озуқавории кишвар таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намоем. Дар натиҷаи тадбирҳои аз ҷониби ҳукумати мамлакат амалӣ гардида ва заҳмати софдилонаи кишоварзон, сатҳи таъминнокии аҳолӣ бо маҳсулоти асосии ғизоӣ афзоиш ёфта, соли 2023 истеҳсоли ғалладонагиёт назар ба соли 1991 6 баробар, аз ҷумла гандум 5,6 ва шоли 6,7 баробар, картошка 10,8 баробар, сабзавот 9, полези 17,5, меваҷот 10 ва ангур 2 баробар афзоиш ёфтааст. Дар ин давра саршумори чорвои калони шохдор 2 баробар, қариб ба 3 миллион расид. Чорвои майда 2 баробар, қариб ба 7 миллион ва парранда 1,9 баробар зиёд шудааст. Ин чизе ки ба хай гирифта шудааст. Ман бовари комил дорам, ки қариб бо 50% дигар ғайр аст. Воридоти гӯшт ва аз хориҷи кишвар сол ба сол кам гардида, аз 10,7 ҳазор тонна дар соли 2014 ба 144 тонна дар соли 2023 коҳиш ёфтааст. Воридоти шир ниҳоят кам ба қайд гирифта шудааст. Яъне ҳоло талаботи аҳолии мамлакат бо гӯшту шири ватанӣ пурра аз ҳисоби истеҳсоли худи Тоҷикистон таъмин шуда истодааст. Ин яке аз маҳсулотҳои асосии ғизоӣ ба шумор меравад. Хотиррасон менамоям, ки дар замони сохти гузашта ҳар сол ба ҷумҳурӣ 160 ҳазор тонна гӯшт ва 170 ҳазор тонна картошка ворид мегардид. Ва дар вақти муқоиса кардан фаромӯш бояд накард, ки дар 3 даҳсолаи гузашта аҳолии Тоҷикистон 5 миллион ба 10 миллион расид, яъне талабот ба маводи ғизоӣ 2 баробар зиёд шуд. Ҳамин бо 2 баробар аҳолии Тоҷикистон бо поёнтар рақама мегӯям, ки чанд фоиз мо худро, яъне дар дунё кори намешудагӣ нест. Соли 2023 таъминот бо маҳсулоти асосии озуқавори истеҳсоли ватанӣ дар кишвар ба 85% расонида шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 1991 2,5 баробар зиёд мебошад. Хоб, ин рақамро вай бошад, мо асосан гандум 60% бо гандум вай ҳастем аз вайси замин, яке ин корам ҳал кардан мумкин. Роҳш аст. Агар дар сурати ҳамин майдони кишти ғалладонаро мо ҳосилнокиро баланд кунем, худамона бо гандуми истеҳсоли ватанӣ пурра таъмин карда метавонем. Ҳам пахтаро мегирем, ҳам гандум мегирем. Ин вобаста аст аз худи мо, олимои мо, худи мутахассисои мо, ки ба деҳқонон маслиҳат дода тухмиҳои аълосифат ворид карда мешавад. Кори намешудагӣ нест. Мисли COVID-19 агар сарҳадҳоро баста шавад, чӣ? Баровардани маводи ғизоии дигар дорувориро манъ кунанд, чӣ кор мекунем? Мо маҷбур ҳастем, роҳи дигар надорем. Худро таъмин карда намода кор. Имконият ҳаст, ҷои чашмандӣ нест. Об дорем, замин дорем, ақл дорем, дасту бозуи хуб дорем, деҳқонҳои асил дорем. Барои чӣ не? Баъзан маҳсулотҳоро мегӯям, ки ба талаботи истеъмоли чӣ гуна вай шуда. Истеҳсоли картошка 122% талабот, аз инам зиёд аст. Сабзавот 174%, пиёз 527, сабзи 360, полези 312, гӯшти шир 100% бар зиёд аз меъёри истеъмолӣ таъмин гардидааст. Яъне имрӯз кишвари мо бо ин намудҳои маҳсулоти озуқаворӣ аз ҳисоби истеҳсоли дохилӣ пурра таъмин мебошад. Барои заҳмати софдилона, ки аз нишондиҳандаҳои зикр шуда ва фаровонии бозори истеъмолӣ ба хубӣ маълум аст, ва ҳамаи кишоварзони мамлакат миннатдории самимии худро баён менамоям. Ман ба наздики дар вилояти Хатлон будам, сафар доштам. Аз як хоҷагии деҳқонӣ дидан кардам, 20 нафар кору фаъолият дорад. Дар як хоҷагии деҳқонӣ, уна дидан дар кор бо чашми сар, қариб 100 тонн лиму парвариш кардагӣ омода. 100 тонн. Ҳазорҳо тонн маҳсулот, лиму дигар. Мандарин, апельсин ё меваҳое ки барои мо дефитсит дар бозор камчин буданд. Нархаш бисёр гарон буд замонҳои гузашта. Ҳоло омода аст барои содирот. Яъне деҳқонот чӣ гуна роҳҳои зиндагӣ, роҳҳои вай мегиранд. Ва бинетон, ҳозир чӣ мегӯем, клубникаро қулфинай. Майлаш, гарчанде ин чизи барои мардум вай нест, и асосан барои бойбачаҳо ҳастанд, одамоне ки имконият доранд, чунки як килоаш дар бозор мегӯянд 120 сомон, раҳмат падаршонда, фурӯшанд. Касе имконият дорад мехарад. Асосан ки машғул? Истеҳсолот чи? Деҳқон. Ина парвариш кардан дар кор дар фасли зимистон. Гархона мекунад, азоб мекашад, хароҷот мекунад. Бале, бошад. Барои чи не? Барои чи аз хориҷа меорем? Дар 300 сомон? А барои чи аз худи... Ва бинед сифатша хуб беҳтар. На гап дар бораи як қулфина намеравад. Гап дар бораи сабзавоти дигарам, бодиринги, помидору, калафури болгарӣ ва дигар умуман сабзавотое ки имрӯз 5 сол пеш ин чи набуд, ки аз хориҷ меомад. 10 сол пеш умуман набуд дар фасли зимистон. Тибқи ҳам маълумотҳои созмонҳои байналмилалӣ, буҳрони озуқавории ҷаҳонии солҳои 2022-23 яке аз шадидтарин буҳронҳо дар таърихи башар буда, дар 82 кишвари дунё беш аз 1,7 миллиард одам дучор шуданд. Ин ҳамин шабу рӯз. Ин шумораи кам нест. Илова бар ин, соли 2023 дар таърихи мушоҳидаҳои обу ҳавошиносӣ соли гармтарини инсоният ба шумо. Соли 2023. Яъне мои шумо аз ин сахтиёт сахттарша гузаронидем. Ҷанги бадбахтии таҳмилии шаҳрвандӣ. Бехонаву дар мондем, хонаҳои худро оташ задем, фарзандомона гум кардем, хешу ақрабо, ёру дӯстомона гум кардем. Хоб, аз сар гузаронем. Ҳатто қариб ба гуруснагӣ омада будем. Чиҳо истеъмол накардем. Яъне он таъкидҳое ки ман 10 солаи охир гаштаи баргашта мекунам, ки ҳар як оила бояд захираи маводи ғизоии 2 сола дошта бошад. Ин шӯхӣ нест. Ҳарчи маҳсулоте ки метавонем, ба кадом роҳу технологие ки набошад, барои оилаи худат махсусан дар фасли зимистон тирамоҳ дошта бошед. На ин ки тирамоҳу зимистон, ҳама сола. Мо касе имрӯз пешгӯӣ карда наметавонад, ки ғайри Фаластину, ғайри Украинаву дигар фардо дар куҷо чунин офати, чунин бадбахтӣ сар мезанад. Дар куҷо? Соли гузашта моҳи октябр барфу борон дар Тоҷикистон шурӯъ шуда буд. Аз моҳи октябр то имрӯз як моҳи зимистон паси сар мешавад. Тирамоҳ паси сар шуд. Нисбат ба соли гузашта 90% боришот кам аст. Агар ҳамин хел идома ёбад, чӣ? Дар ҷаҳон бисёр тағйиротҳои вай рафта истодааст, ки ҳеҷ ягон сиёсатмадори ҷаҳонӣ, пешгӯии ягон донишманд пешгӯӣ карда наметавонад. Чӣ интизор аст моро? Пагоҳ, пагоҳи дигар. Солҳои охир дастгирӣ ва имтиёзҳои барои рушди соҳаи кишоварзӣ пешниҳод гардида натиҷаҳои мусбат дода истоданд. Дар 7 соли охир ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 1.6 баробар зиёд гардидааст. Танҳо дар асоси татбиқи имтиёз дар соҳаи паррандапарварӣ дар ин давра шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ 3.3 баробар ва ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти соҳа 5 баробар афзоиш ёфтааст. Бо мақсади идома додани ин раванд, ҳукумати мамлакат ба масъалаи коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, рушди саноати хӯрокворӣ ва содироти маҳсулоти он диққати аввалин дараҷа диҳад. Илова бар ин, дар самти ташкили озмоишгоҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ, ҳалли масъалаҳои эътирофи сертификати сифат сомонӣ қарзи имтиёзнок ҷудо карда шудааст. Дар ин давра 1450 иншооти сайёҳӣ бунёд гардида, соли 2023 шумораи сайёҳон ба 1 200 000 нафар расидааст. Вале таъкид менамоям, ки имкониятҳои барои рушди соҳа истифода нашуда ҳанӯз хеле хеле зиёд аст. Бо мақсади самаранок баромондани корҳо дар самти сайёҳӣ ба назорати қатъии онҳо зарур аст, ки таҳти роҳбарии муовини дахлдори сарвазири кишвар бо шомил намудани яке аз муовинони раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо гурӯҳи корӣ бо салоҳияти доимӣ таъсис дода шавад. Яке аз муовинони сарвазир махсус салоҳиятдор не, махсус муовини сарвазир ва дар ҳамаи вилояту шаҳру ноҳия як нафар муовинони раиси вилоят ва раиси шаҳру ноҳия ба ин кор машғул мешаванд бевосита ва доимӣ. Амалисозии барномаву нақшаҳои бунёди инфрасохтори сайёҳӣ, яъне вазифаҳои ин гурӯҳи кори доимӣ, бунёди инфрасохтори сайёҳӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ, косибӣ аз ҷумла қолинбофӣ, атласу адрасбофӣ ва заргарӣ, инчунин касбу ҳунаромӯзии шаҳрвандони мамлакат, ташкилу назорати корҳои ободониву кабудизоркунӣ, тозаву озода нигоҳ доштани маҳалҳои аҳолинишин, маҳалҳои аҳолинишин, ҳар як хонаву дари аҳолии мамлакат аз хонаву дар ва замини назди ҳавлигӣ, баъдан аҳолинишин, маҳалли аҳолинишин. Ҳунаромӯзии шаҳрвандони мамлакат, ташкилу назорати корҳои ободонию кабудизоркунӣ, тозаю озода нигоҳ доштани маҳалҳои аҳолинишин, ҳифзи табиат ва истифодаи самараноки заминҳои президентӣ ва назди ҳавлигӣ ба зиммаи ин гурӯҳи корӣ вогузор карда мешавад. Ҳар як оила, ҳар як хонаву дарда даромада мебинад, чӣ гуна замини назди ҳавлигиша истифода мебарад, дар куҷо сархонаву ҷои аҷобхона дорад, дар куҷо хоб мекунад, шароити зисташ, хонаву дараш, тозагӣ, озодагӣ гирди атрофи хонаи истиқоматиаш ва кӯчаву маҳал дар як. Ҳамчунин ташкили фаъолияти маҳаллу растаҳо дар як ҷамъ супориш додам накардетон. Ҳамчунин ташкили фаъолияти маҳаллу растаҳо ва гӯшаҳои ҳунармандӣ дар тамоми қаламрави мамлакат, аз ҷумла дар ҳамаи мағозаву бозорҳо, ба роҳ мондани фурӯши маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ, хусусан маҳсулоту маснуоти ҳунарҳои мардумӣ, масъалаҳое мебошанд, ки бояд зери назорати гурӯҳи корӣ қарор дода шаванд. Дар ҳар як бозору мағозаҳо растам, дар ҳар як шаҳру ноҳияҳо растаҳои ҳунармандонро бай мекунед. Метиҳед, баръакс кӯмакашон мекунед. Баъзан иморатҳои холӣ дорем, роҳбарои вилояту шаҳр ноҳия мо ҳамин супориша дода будам, қалъаи Муғ дохили қалъаро ки доимӣ тиед, қалъаи Хуҷанд обошед, тиетон хонаро тием ба ҳунармандон, заргарӣ дигар дигар ҳам ҳунармандиша мекунад, ҳам ҳамонҷо ба фурӯш хонаи дуюмаш мешавад. Ҳам сайёҳони мо медонад ки ба куҷо равад, ҳам ба тамошо, ҳам барои хариди ягон нишона, ягон рамзи бай. Фаҳмо аст? Гурӯҳи корӣ ҳаст се моҳа ба ҳукумати мамлакат оид ба корҳои иҷрошуда ҳисобот пешниҳод менамояд. Ҳамзамон бо ин Бонки Миллӣ ва дигар ташкилотҳои қарзии мамлакат додани қарзҳои хурди имтиёзнокро барои рушди ҳунармандиву косибӣ васеъ ба роҳ монанд. Бе дастгирии молиявӣ косибиву ҳунармандӣ рушд намекунад. Қарзҳои имтиёзнок додан дар кор. Қарзҳои калон намегиранд. Чи ришта мехарад, мато мехарад, баъзан маҳсулоти камтар кораш ки пеш рафт, дигар аз муҳтоҷӣ мебарояд. Ин корро кардан мо дар кор. Мо шароит чунин фазо муҳайё кунем ки ҳар як фарди ҷомеаи мо худаша самареализатсия кунад. Чӣ ҳунаре дорад, чӣ касб, донишу малакаву вае дорад, кунад. Бекор нагардад на дар кӯча, на дар бозор, на дар дигар ҷо. Ҳунар дошта бошад мекунад. Ина ман барои он поёнтар местам, ина барои он гуфта истодам ки ман шароити шахсан, шароиту зиндагии муҳоҷирои меҳнатии тоҷикро дар хориҷи кишвар нағз медонам. Барои мои шумо айб нест. На ин ки мардҳо, занҳои тоҷик, бонувони тоҷик дар муҳоҷират ҳастанд ҳазорҳо ҳазор. Мо нангу номус дорем? Ман дигарашон мушкилиҳоро садҳо нафар аз ҳисоби муҳоҷирот, садҳо зиёдтар асол мо ҷасад биёрем аз дигар ҷо. Онҳое ки барои пайдо кардани ризқи рӯзӣ барои фарзандош, чунки мо роҳбаро аз боло то поён фақат фикри мебахшед нафси бади худро дорем. Қобили зикр аст ки таи солҳои охир дар баробари андешидани тадбирҳои зарурӣ доир ба ҳалли масъалаҳои соҳаи фарҳанг, ҷиҳати муаррифии фарҳанги бостонии халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ як қатор иқдомоти назаррас амалӣ гардиданд. Соли 2023 15 ёдгории таърихию фарҳангии тоҷикон ба феҳристи фарҳанги моддӣ ва ғайри моддии ЮНЕСКО ворид карда шуд, ки боиси эътибори бештар пайдо кардани фарҳанги бостонии миллати тоҷик дар байни ҷомеаи башарӣ гардид. Бо мақсади густариш бахшидани тармиму барқарорсозӣ ва ҳифзи ёдгориҳои таърихию фарҳангӣ, инчунин рушди сайёҳӣ дар ин самт пешниҳод менамоям, ки дар назди ҳукумати мамлакат Сохтори алоҳида агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ таъсис дода шавад. Ман мебинам баъзан ёдгориҳои таърихӣ мо вай кардем, баъзан ҷои марказӣ, дигарашла деҳаҳо хона кардан ва оғил кардан, ҷои ҳайвону дигар рафтан. Инҳоро ҳамаша барқарор карда мода. Нишон диҳем барои наслҳои оянда. Барои ҳеҷ кас не, барои наслҳои оянда нишон диҳем. Хеле зиёд аст. Хеле. Сохтор дар назди вазорати фарҳанг аст, лекин ҳатто беназоратӣ ҳам аст. Сохтор назди ҳукумат намешавад. Мо назорат мекунем аз кору бору ваё, ҳам маблағ ҷудо мекунем, ҳам барқарорсозӣ кардана модар, ҳифз кардана модар. Муҳтарам аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси Намояндагон, рушди муосири иқтисодиёт ва баланд бардоштани рақобатнокии он бидуни рушди сармояи инсонӣ ғайриимкон мебошад. Вобаста ба ин сатҳи рушд ва самаранокии истифодаи сармояи инсонӣ барои давлату ҳукумат аҳамияти аввалини дараҷа дорад. Рушди сармояи инсонӣ омили калидии баланд бардоштани сатҳу сифат ва самаранокии соҳаҳои иҷтимоӣ, махсусан маорифу тандурустӣ, илму инноватсия, инчунин фаъолияти самараноки муассисаҳои илмӣ мебошад. Дар навбати худ рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. Дастгирии таҳқиқоти илмӣ тавассути боло бурдани меъёри маблағзории он, таъсиси марказҳои муосири илмӣ, озмоишгоҳҳо ва баромондани ҳамкории муассисаҳои илмӣ бо истеҳсолот дар давраи мебаъда муҳим арзёбӣ мегардад. Дар робита ба ин ба ҳукумати мамлакат аз ҷумла вазоратҳои маориф ва илм, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, рушди иқтисод ва савдо, молия ва Академияи миллии илмҳо супориш дода мешавад, ки ҷиҳати маблағзорӣ, тақвият ва истифодаи самараноки сармояи инсонӣ тадбирҳои муассирро роҳандозӣ намояд. Президенти Академияи фанҳо мо чӣ қадар маблағе ки бошад, чӣ қадар маблағе бошад ба соҳаи илм равона мекунем. Дареғ намедорем. Лекин донишмандони ихтироъкорро тарбия кунед. Майлаш, мо нисбат ба олимони сухан ягон чиз эроде надорем. Лекин баробари ин бояд ихтироъкорҳоро тарбия кунем. Донишмандони асила тарбия карда монда кор. Ақаллан як намуди дорувориро истеҳсол кунем дар дохили кишвар. Дур не, 50% истеъмоли дору, истифодаи доруворӣ дар дохили кишвар баромонем. 90% тамоми доруворӣ аз хориҷи кишвар аст. Мо дигарашро намегирем. Гиёҳҳои шифобахш набошад, дигар гиёҳҳои шифобахши моро бароварда дигар кишварҳо яки доруворӣ барои инсон вай мекунанд, истеҳсол мекунанд, бо худи мода мефурӯшанд. Ҷиддӣ машғул бошед. Илми тоҷик густариш, инкишоф ёфтанаш накун. Олимои ҷавонро тарбия кунед. Ҳамаи озмунҳое ки ман ташкил кардам, ҳадаф ҳамин аст. Гулчин кунед, гиред, тарбия кунед. Тарбияда машғул шавем. Омӯзгор ҳамаи мо шумо тарбия кунем. Фақат як коғаз натиҳем, ақл тиҳем, дониш тиҳем, касб тиҳем, ҳунар тиҳем. Соли 2017 низоми маорифи кишвар 2,1 миллион нафарро ба таҳсил фаро гирифта бошад. Пас дар соли 2023 ин нишондиҳанда ба 2,6 миллион нафар расидааст. Тибқи дурнамо ин шумора то соли 2025 ба 2,7 миллион нафар мерасад. Ин раванд зарурати бунёди муассисаҳои таълимии нав ва баланд бардоштани имкониятҳои низоми маорифро тақозо мекунад. Ман таҳлили ҳамин соларо кардам. Дар соли 2023 103 ҳазор нафар мактабҳои миёнаро хатм карданд. 261 ҳазор нафар ба синфи якум рафтанд. 200 муассисаи нави замонавии таълим бунёд кардем барои 48 ҳазор нафар. 73 ҳазор кӯдак ҷои нишаст надорад. Ин ҳар сол зиёд шуда истодааст. 73 ҳазор. Яъне мо дар як сол тақрибан беш аз 400 муассисаи таълимии нав бунёд карданамон дар кор аст. Ман барои чӣ дар ҳамаи суханрониҳо дар соҳаи илм ба падару модарон, соҳибкорон ва ҳама ҷо аҳли ҷомеа муроҷиат мекунам, ки мо пеш аз ҳама фикри инсонро кунем, фикри фарзандмонро кунем, фикри сару либос, шиками сер, шароити хондан, таълим, ки бесавод намонад, бекасб намонад, беҳунар намонад. Фикри инро кунем, фикри молу ҳолу гову аспу ваймона накунем, гӯсфандмона. Ин мешавад. Аввалан мо пеш аз ҳама фикри инсона кунем, шароити дараҷаи олӣ муҳайё кунем. Ҳамамон аз ман сар карда, аъзои ҳукумат, вакилони мардумӣ дар ҳавзаҳои интихоботӣ меравед, аввал ба мактаб равед. Як мактаби марказоне, дурдасттарин деҳаҳои маҳаллӣ аҳолинишин мактабҳоро бинед. Шароити дараҷаи олӣ ба ёд биёред. Худатон ҳар рӯз рӯбарӯ мешавед. Мебинед, вай не, бо 160 давлати дунё мо ҳамкорӣ дорем. Ҳам ҳамкориҳои дипломатӣ, ҳам иқтисодӣ дигар. Дида истодетон, худатон рӯбарӯ мезанед. Шумо бештар ҳис мекунед, беш аз мардуме ки дар сатҳи поёни кору фаъолият мекунад. Мо бояд пеш аз ҳама ғамхор бошем. Мо бояд дар фикри он бошем. Вақте миллат бесавод мемонад, ин бадбахтии давлат намеорад. Мо солҳои 90 гузарондем ҳеҷ. Солҳои 90 яке аз сабаби асосиш ҳамин буд. Куҷо меравд кӯдак? Ҷои рафт надошт. На ҷои варзиш дошт, на ҷои як ҷои дигари вай дошт. Чо меравд дигар? Пеш кӣ меравд? Ба ҳамаи мои шумо маълум. На роҳ буд, 6 моҳ дар кадом шароит зиндагӣ мекард, касе парво надошт. Чӣ мехӯрад, зинда аст, чӣ кор дорад? Касе. Қобили зикр аст, ки Тоҷикистон тибқи таҳлилҳои ЮНЕСКО ва Бонки ҷаҳонӣ ба гурӯҳи кишварҳои дохил шудааст, ки ҳаҷми маблағгузории онҳо ба соҳаи маориф аз ҳисоби бюҷети давлат зиёд мебошад. Дар ин радабандӣ мамлакати мо аз 183 кишвари таҳти омӯзиш қарор дошта ҷои 21-ро ишғол менамояд. Хотирнишон менамоям, ки авзои зуд тағйирёбандаи ҷаҳони имрӯза низоми маорифи муназзам, мустаҳкам ва дар айни замон ҷавобгӯ ба талаботи рӯзафзуни ҷомеаро тақозо менамояд. Дар чунин шароит омода кардани кадрҳои Баландихтисоси омӯзгорӣ, боз ҳам баланд бардоштани сифати таълим, эътибори ҷиддӣ додан ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар тамоми зинаҳои таҳсилот, илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ вазифаи муҳимтарини роҳбарону масъулони соҳа ва аҳли маориф мебошад. Дӯстони азиз, аҷоиб вай диспропорсияи вай аст. Қариб 300 ҳазор дар донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат таҳсил доранд. Ҷавонони мо, донишҷӯ. Мо дар вақти ба кор вақти хатм мекунам, ба кор даъват кардан дар вазорати идора аксарият. Ҳоле аттестатсия гузаронем, 80%-аш забони хориҷиро, ягон забони хориҷиро намедонад. Дирӯз тамом кардааст. Аз робитаҳои иқтисодии хориҷӣ мо бо 160 давлати дунё мо рафту омад дорем, гуфтугӯ дорем, додугирифт дорем, баҳсу мунозира дорем. Ғайри робитаҳои дипломатӣ. Барои ино чӣ дар кор? Мутахассис. Мутахассиси чӣ гуна? Мутахассисе ки забонҳои хориҷиро медонад, гуфтугӯ карда метавонад, муошират карда метавонад, Тоҷикистонро муаррифӣ карда метавонад. Дар кадом донишкадаҳои олии мо чи ҳуқуқшинос забони хориҷиро донад, ин ганда аст. Баръакс, ин қадар ҳуқуқшиноси олии мо хатм мекунанд дар ҷумҳурӣ, ҳисобаш гум. Лекин мо ҳуқуқшиносони сатҳи байналмилалии ҷавобгӯ бениҳоят ангуштшумор аст. Ё ин ки иқтисодчӣ, ё ҳуқуқ ва дигар корманд, мутахассисони соҳаи бонкиву дигар соҳа. Чӣ магар донистани донишҷӯ чӣ қадар вақти вай дорад, донистани забони хориҷӣ барои ӯ мушкилӣ мекунад? Не. Барои чӣ барои он намемонем? Барои чӣ? Сарфи назар аз ихтисосе ки вай интихоб кардааст. Омӯзгор агар забони хориҷиро донад, бачаҳо ҳама мехонанд. Оянда ҳаминда меравем. Оянда ҳатман меравем ки парламентда депутате интихоб мешавад ки ду забони хориҷиро мисли забони модариаш медонад. Ё аъзои ҳукумат онеро интихоб мекунанд ки ақаллан ду забони хориҷиро медонанд. Ин соата мерасем. Барои ҳаминам тамоми зинаҳои таҳсилота, омӯзиши забонҳои хориҷиро аз боғчаи бачагона сар кунед. Аз боғчаи бачагона сар кунед. Баъзан кишварҳои пешрафта ҳоло дар фикри зинаҳои таҳсилот ҳастанд. Мо аз 6 мегӯем. Хоб, то боғчаи 6 солагӣ. Кишварҳои дигар аз синни 3 рафта истонанд, 3-4 солагӣ. Зинаи аввали муассисаи томактабӣ 3-4 солагӣ ва 12 сола. 12 сола бисёр давлатҳои мутамаддин вай рафтанд, қабул карданд. Мо мондем, дигар кишварҳои баъзан онҳо аллакай ин фикрро вай карда истода барои дар бо суръати кайҳонӣ пешрафтани интеллекти сунъӣ. Дида истодем дунёро. Ҳоле фарзандомо, набераҳо, кӯдакомо пеш монда телефонро мегиранд, бозӣ мекунанд, хурсанд мешавем. Вай планшета мегиранд, бозӣ мекунанд, вай мекунанд, нахондааст, дарс вай мекунанд, меовад ҳамон ҷои бозии худаша меовад, вай корша кардан мегиранд. Мо бисёр хурсанд мешавем. Яъне завқи кӯдакон чӣ қадар зиёд. А барои чӣ муассисаи томактабида мо ҷалб кардани кӯдаконро бештар вай накунем аз зинаҳои синни солҳои поёнӣ ки ба мактаб омода шаванд. Дар ин раванд вазоратҳои маориф ва илм, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, ҷиҳати таҳкими заминаи моддиву техникии муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, ҳамкории фаъол бо корхонаҳои истеҳсолӣ ва омода кардани кадрҳои баландихтисоси техникиву муҳандисӣ чораҷӯӣ намоянд. Вазорати маориф ва илм, Комиссияи олии аттестатсионӣ Агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм, Академияи миллии илмҳо ва академияҳои соҳавӣ ҳамчунин вазифадор карда мешаванд, ки барои ба сатҳи сифатан нав бардоштани фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. Ман ҳатто ба вазири корҳои дохилӣ супориш додам, ин қадар сайёҳҳо хориҷ ба омада истоданд, ворид шуда истоданд, кормандони милисияи мо дар боғҳо, дар шаҳру ноҳияҳо кор мекунанд, рӯбарӯ мешавад, садамаҳо шуда истодааст, як ҳодиса касал мешавад, бемор мешавад. Агар корманди милисия забони хориҷиро надорад, кадом забон қатъи муҳоҷират мекунад, муроҷиат ва суҳбат мекунад, муошират мекунад? А тарҷумон дар ҳама ҷо нест ку. Оддитарин вая донистанаш дар кор ё не? Хайр надонад. Бале, надонад, чӣ кор мекунанд баъд? Баъд манам анекдот карда ба партофтан мегиранд, социалии сетҳо дигара мазоқ карда вай мекарданд. Яъне мо дидаи дониста имрӯз шароит ҳаст, ида карда монда кун, рафта монда кун. Дар ин замина бояд рушди иқтидори илмии муассисаҳои зикр шуда дар доираи лоиҳаҳои давлатӣ ва байналмилалӣ анҷом додани таҳқиқоти арзишманди илмӣ ва дар радабандии ҷаҳонию минтақавӣ мавқеи шоиста ишғол намудани муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар таъмин карда шуд. Вазоратҳои маориф ва илм, меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, Академияи миллии илмҳо, дигар вазорату идораҳое ки дар сохторашон муассисаҳои таълимӣ фаъолият мекунанд, ӯҳдадоранд, ки тавассути роҳандозии барномаҳои таълимии муосир, омода кардани кадрҳои лаёқатманд ва баландихтисосро таъмин намоянд. Вазорати маориф ва илм ҳамчунин вазифадор карда мешавад, ки дар ҳамкорӣ бо дигар вазорату идораҳо бо мақсади татбиқи лоиҳаи сармоягузории давлатии муҳити таълим, асоси таҳсилоти босифат, чорчӯбаи миллии рушди таҳсилот дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳия намояд. Зарур аст, ки дар раванди амалисозии лоиҳа муҳити мусоид барои дастрасӣ ба таҳсилот, таълиму тарбияи самарабахш, таълифи китобҳои дарсии насли нав, баланд бардоштани сифати таҳсилот, таҳлил ва арзёбии раванди таълиму тарбия ва беҳтар кардани инфрасохтори муассисаҳои таълимӣ таъмин карда шавад. Дар ин раванд бояд ба масъалаҳои аз такмили ихтисос ва бозомӯзӣ гузаронидани омӯзгорон, рушди таҳсилоти иловагӣ, тақвияти мақоми омӯзгор дар ҷомеа, ҷалби бештари хонандагону омӯзгорон ба истифодаи технологияҳои иттилоотӣ, рақамикунонии соҳаи маориф, омода кардани омӯзгорон ва таҷдиди назар кардани стандартҳои касбӣ барои омӯзгорон, нозирон ва такмили муносибати босалоҳият ба таълим эътибори аввалиндараҷа зоҳир гардад. Ҳозирини гиромӣ, дар кишвар шумораи аҳолии қобили меҳнат мунтазам рӯ ба афзоиш буда, дар 5 соли охир 8,4% зиёд гардидааст. Инчунин суръати афзоиши аҳолӣ нисбат ба суръати афзоиши қувваи корӣ 2,5 баробар зиёд мебошад. Бинобар ин ҷиҳати қонеъ гардонидани талаботи аҳолӣ ба шуғл зарур аст, ки тибқи супоришҳои қаблӣ дар соҳаҳои иқтисоди кишвар ҳар сол зиёда аз 100 000 ҷойҳои кории нав таъсис дода шаванд. Дар ин ҷода ман миннатдории ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти шаҳри Душанбе мерасонам, ки дар худи ҳамин сол барои 40 000 мутахассисону коргарон ҷойи корӣ, аз ин 5 000 ҷойи корӣ барои занону бонувон муҳайё карданд. Дар робита ба ин таъкид менамоям, ки ташкили ҷойҳои кории нав бо музди меҳнати муносиб дар дохили кишвар ва омӯзонидани касбҳои коргарӣ ба шаҳрвандон яке аз вазифаҳои афзалиятноки ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад. Дар пойтахти кишвар дар сохтмонҳо қувваи қобили меҳнат сохтмончиҳо намерасад. Андешидани тадбирҳои мушаххас доир ба омӯзонидани касбҳои коргарӣ, саросар соҳибкасб гардонидани аҳолии мамлакат ва ҳарчи бештар дар дохили кишвар бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани шаҳрвандон низ вазифаи аввалиндараҷаи ҳукумати мамлакат мебошад. Дӯстони азиз, садҳо ҳазор нафар шаҳрвандони мо шаҳрвандони хориҷиро қабул карда истоданд дар як сол. Мутахассисони беҳтарин шаҳрвандои оддиро шаҳрванди оддиро шаҳрвандӣ намедиҳанд. Мо чуқур андеша карданамон даркор. Ояндарам фикр кунем. Ҳам ҷиҳатҳои мусбиш аст, ҳам ҷиҳатҳои манфӣ. Ин ягон махфӣ нест. Вазоратҳои меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, маориф ва илм, кумитаи оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва тамоми сохтору мақомоти давлатӣ дар ин самт масъулияти бевосита доранд. Раисои роҳбарои вилоят, шаҳр, ноҳия пеш аз ҳама ана ҳамин масъаларо ҷавоб медиҳанд. Чанд ҷойи корӣ ахбороти бардурӯғ санҷида мешаванд ва ҷазои сахт медиҳанд. Ҳамватанони азиз, соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлати Тоҷикистон ба ҳисоб рафта аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баланд бардоштани сифати хидматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. Маблағгузории соҳа мунтазам зиёд шуда, вазъи таъмини муассисаҳои тиббии кишвар бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва нерӯи кадрӣ сол ба сол беҳтар мегардад. Пурра аз байн нарафтааст. Дар соли 2023 барои соҳаи тандурустӣ 3,3 миллиард сомонӣ ҷудо карда шудааст, ки дар муқоиса бо соли 2017 2,3 баробар зиёд буда, 8,8% буҷети давлатиро ташкил медиҳад. Ҳоло дар соҳа татбиқи 15 стратегияву барномаи миллӣ бо маром идома дорад. Танҳо дар давоми солҳои 2022-2023 132 муассисаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ, тиббию санитарӣ сохта ба истифода дода шуд. Бо чанд рӯз пеш бинои нави Вазорати тандурустиро ва ҳифзи иҷтимоии аҳолиро ба истифода додем. Агар кадометонад муяссар шуда бошад, вазорати собиқ худи кӯҳнаи вазората медидем, дар кадом шароити кор кардан пайи ин қадар 100 сол қариб. Тамоми ниҳодҳош дар ҳар гӯшаи шаҳри Душанбе иншооту иморатҳое ҳаст, ки умуман ба корманди соҳаи тиб созгор нест. Албатта мо дарозтар тӯлонӣ шуд бо дар назардори сабабҳои объективӣ субъективӣ, лекин ҳоло шароити дараҷаи олӣ барои тамоми кормандон, ки дар як муассиса вай мекунанд, иншоот барои 1000 нафар тамоми шароити вай ва ҳам назорат, ҳам системаи назорати автоматикӣ вай аст. Ман боварӣ комил дорам, баъди ин хизмати кору фаъолияти аз роҳбарияти вазорат сар карда то кормандони сатҳи поён куллан тағйир меёбад. Бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани сифат ва самаранокии хизматрасониҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ва таҳкими иқтидори миллӣ барои вокуниш ба ҳолатҳои фавқулода дар соҳаи тандурустӣ, лоиҳаи миллати солим, ки маблағи умумии он беш аз 630 миллион сомонӣ мебошад, амалӣ шуда истодааст. Илова бар ин, дар 5 соли оянда сохтмон ва таъмири беш аз 350 муассисаи тандурустӣ ба маблағи зиёда аз 500 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст. Аз ҷониби ҳукумати мамлакат дар соли 2023 қабул гардидани стратегияи рушди ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои давраи то соли 2040 ва барномаи маҷмӯии давлатии тайёр намудани кадрҳои низоми ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ барои давраи то соли 2030 ба ҳалли мушкилоту масъалаҳои ҷой дошта мусоидат менамояд. Дар замони соҳибистиқлолӣ шумораи аҳолии мамлакат 2 баробар зиёд шуда, аз 5,3 миллион нафар дар соли 1991 то ба 10,2 миллион нафар дар соли 2023 расид. Ба омилҳои таъсир барои чӣ? Кадом омилҳо? Таҳлилҳо нишон медиҳад, ки афзоиши табиии аҳолӣ аз ҳисоби зиёд шудани таваллуд ва пас гардидани фавт дар замони соҳибистиқлолӣ ҳар сол ба ҳисоби миёна 2,1%-ро ташкил медиҳад. Аз ҷумла дар ин давра шумораи фавт ба ҳисоби 1000 нафар аҳолӣ аз 6 нафар дар соли 1991 то 3 нафар дар соли 2023 пас гардидааст. Яъне дар ин давра фавт 2 баробар коҳиш ёфтааст. Аз ҷониби дигар, дар ин давра дарозумрии миёнаи аҳолӣ аз 70 сол ба 76,3 сол расидааст. Яъне умри миёнаи аҳолии мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ беш аз 6 сол афзоиш пайдо кардааст. Нишондиҳандаи мазкур далели равшану возеҳи беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар мебошад. Агар боз ҳам мо шумо содиқона заҳмат кашем, пайи 10 соли дигар шояд 80-85. Ман доимо таъкид мекунам, табиати Тоҷикистон табиати биҳиштосо аст. Мардумаш бояд на кам аз 100 сол зиндагӣ кунанд. Ширетон. Ба маълумоти шумо ва мардуми Тоҷикистон, мо қариб ки дар Тоҷикистон заводҳои химиявӣ надорем. Як заводи нурӯҳои азотии Вахш буд, замони 32 сол хоб на каму беш ба кор андохтанд, дигар нест. Меваи сабзавоти шаҳдбор аз лиҳози экологӣ тоза. Аз ҳама муҳимаш барои саломатии инсон ин вобаста аст ба оби босифат, ки ошомиданӣ, ки Тоҷикистон аз ин лиҳоз дар ҷаҳон яке аз ҷойҳои аввалро ишғол мекунад. Барои чи ин қадар 76? Барои чи 96 не? Барои чи 100 не? Барои чи 86 не? Ана ҳамон мушкилиҳое ки ман боло истода гузаштаам, агар мо ҳамон мушкилиҳои иҷтимоиро оҳиста оҳиста бартараф кунем, ҳамин да мерасем. Ҳатман. Вақте рӯзгори ҳар як оила, ҳар як фарди ҷомеа хубтар мешавад, сатҳу сифати зиндагиаш беҳтар мешавад, ғаму фикру андӯҳаш кам мешавад. Мешавад умраш дароз. Бо вуҷуди пешравиҳои назарраси солҳои охир, ҳанӯз баъзе ҷанбаҳои калидии соҳа, аз ҷумла баланд бардоштани сифати тарбияи кадрҳо, аз байн бурдани мушкилоти норасоии мутахассисон ва омилҳои коррупсионӣ аз ҷумлаи масъалаҳои ҳалталаби соҳа мебошад. Такрорам шава, ман дирӯз дар вақти вазорат бо ҳайати роҳбарикунандаи вазорат ва роҳбарони хадамоту риёсатҳои он суҳбат дошт. Камбудиҳошонро рост бениҳоят сахт ва таъкид кардам, худашонам медонанд. Раванди тарбияи кадрҳо ҳолиам беҳбудиро талаб мекунад, паст аст. Умуман шахси тасодуфӣ дар соҳаи тандурустӣ кору фаъолият кардан ҳуқуқи маънавӣ надорад. Умуман як хатогие ки корманди соҳаи тиб тандурустӣ мекунад, ҳаёту мамоти инсон дар дасташ аст, ин бисёр ба вай ҳодисаи нохуш оварда мерасонад. Ин хел фактҳо ҳаст. Махсусан мутахассисоне ки дар соҳаи мутахассисоне ки коллеҷҳои тиббӣ тайёр мекунанд, сифаташон паст аст, ба талаботи замона ҷавобгӯ нест. Фақат як ҳоли коллеҷҳош зиёд додем, манбаи даромад ҷамъ кардан аст, дигар чизи дигар надоранд, фикршон фақат ҳамин аст. Инро ба тартиб, ба низом даровардан дар кор, мутахассис тайёр кунанд. Як бори дигар аттестатсия гузаронед, аттестатсия кунед он. Баъзаи моддии техникӣ надорад, гиред он литсензияро. Табиб тайёр кунед, мутахассис тайёр кунед, хизмат кунад ба халқи Тоҷикистон. Табиб одоб доштанаш накун. Одоб. Табиб бо забонаш табобат мекунад, бо сӯзандору не. Муомилаи хуб, муошират. Барқарорсозии қобилияти меҳнатии шахсони маъюб ва таъминоти онҳо бо воситаҳои техникии тавонбахшӣ, тақвият бахшидани фаъолияти байнисоҳавии вазорату идораҳо дар самти ҳалли масъалаҳои ҳифзи иҷтимоӣ бо дар назардошти беҳтар намудани иқтидори заминавию захиравии мақомоти маҳаллии ҳифзи иҷтимоӣ, бозбинӣ намудани сохтори соҳа, ҳамчунин андешидани чораҳои мушаххасро тақозо дорад. Дар баробари ҷиҳати идома додани ғамхории давлат ва ҳукумати мамлакат ба мардуми кишвар, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некӯаҳолии сокинон ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ супориш медиҳам. Аз 1 июли соли 2024 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо дар ҳаҷми 30% аз андозаи муқарраршудаашон индексатсия, яъне зиёд карда шавад. Марамаши. Аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, дигар ташкилотҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва буҷетӣ, инчунин стипендияҳо 40% зиёд карда шавад. Инчунин аз 1 январи соли 2024 музди меҳнати амалкунандаи хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар кормандони ин мақомот 40% зиёд карда шавад. Ҳамзамон бо ин аз 1 июли соли 2024 ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвар ба андозаи 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. Ба ҳукумати мамлакат аз ҷумла Вазорати молия ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода мешавад, ки ҷиҳати амалӣ намудани иқдоми зикршуда тадбирҳои зарурӣ андешад. Хоб, вакилони муҳтарам, ҳозирини гиромӣ, ҳамаи мо як мақсад дорем, сиёсати роҳбари давлат, ҳукумати мамлакат. Ин чи аст? Боз ҳам баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолии мамлакат. Ҳамин тавр не? Ҳоло болотар истодем, барои чи 76, барои чи 90 не? Агар дар сурате ки ман бовари комил дорам, агар дар сурате ки ҳама аз ман сар карда, тамоми аъзои ҳукумат, вакилони мардумӣ, тамоми хизматчиёни давлатӣ содиқона кору фаъолияту хизмат кунем ба мардуми Тоҷикистон, ягон дору даво дар кор, сӯзандору дар кор нест барои мардум, барои сад дарафтан. Агар тавонем ҳар сол 40% маошу нафақаву стипендияро баланд кунем, байни 10 сола 100 сола мешаванд. Саломат бошед. Бале, бошад. Чунинам кор карданам он дар кор. Ҳамин тавр не? Аъзои ҳукумат, раисои вилоят, шаҳр, баъди ин чиз назди мардум равед, мардум чӣ гуна ба шумо муносибат мекунад. Аз ин аз ин шарафи бузург ҳаст барои роҳбар. Ҳа? Ҳаст ягон чиз? Саломат бошед. Ҳамватанони азиз, мо дар даврони соҳибистиқлолӣ мақоми занонро дар ҷомеа марҳала ба марҳала баланд бардошта, барои онҳо шароити муносиби фаъолиятро фароҳам овардем. Имрӯз занону бонувони тоҷик ба хотири рушди ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат, аз ҷумла дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ содиқона хизмат карда истодаанд. Ҳоло дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоию миёна ва олии касбӣ, аз ҷумла дар хориҷи кишвар, ҳазорҳо нафар духтарони боистеъдоди мо ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. Аз 41232 нафар донишҷӯёни тоҷик, ки дар давлатҳои хориҷӣ таҳсил мекунанд, беш аз 11 ҳазор нафарашон духтарон мебошанд. 11 ҳазор нафар. Танҳо дар 10 соли охир 11 ҳазор нафар духтарон муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро бо квотаи президентӣ хатм кардаанд. Аз 3300 нафар ҷавононе ки соли ҷорӣ танҳо тавассути маркази барномаҳои байналмилалии назди Вазорати маориф ва илм ба хориҷи кишвар барои таҳсил рафтанд, 30%-шон духтарон мебошанд. Умуман, шумо муқоиса кунедон, умуман дар замони соҳибистиқлолӣ беш аз 256 ҳазор нафар духтарон муассисаҳои таҳсилоти олиро хатм кардаанд, яъне соҳиби маълумоти олӣ гардидаанд. Тибқи маълумотҳои оморӣ соли 1989 ҳамагӣ дар ҷумҳурӣ 66 ҳазор занҳои маълумоти олидор буд. Аҳоли манами ҳозир 256 ҳазор. Имрӯз бонувони мо дар баробари фаъолият дар низоми хизмати давлатӣ, корхонаҳои истеҳсолии хизматрасонӣ таъсис дода, ҳамчун соҳибкорони муваффақ соҳиби эҳтирому обрӯ гардидаанд. Дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ шумораи зиёди занону бонувони лаёқатманду баландихтисос ба хизмати давлатӣ ва идоракунии давлатӣ ҷалб карда шуданд ва ин раванд мебад низ идома дода мешавад. Нақши занону бонувон дар пойдории сулҳу субот, ҳифзи арзишҳои миллию фарҳангӣ, дар ниҳоди фарзандҳо тарбия намудани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, инсондӯстиву масъулиятшиносӣ, инчунин пешгирӣ кардани омилҳои номатлуби иҷтимоӣ муассир аст. Дӯстони азиз, ҷавонмардо, мардҳои муҳтарам, мову шумо на фақат танҳо як рӯзи 8 март, рӯзи модарон, рӯ овардем ба занону модарону духтарони худ. Мо ҳамеша ва доимо нисбат ба модари худ, нисбат ба духтару хоҳари худ, нисбат ба занон ғамхору меҳрубон бошем. Ҳамватанони азиз, ҳозирини гиромӣ, ҳар яки мои шуморо модар ба дунё ҳаст кардааст. Ҳатто ҳазрати Муҳаммадам, пайғамбар расули акрамам, модар ба дунё ҳаст кард. Дигар мӯъҷизае ҳаст дар дунё ки инсон офарад. Дигар мӯъҷиза ё ҳаст ки ғайри модар зан инсон офарад ба дунё. Ва чӣ қадар азият мекашад. Ҳоло баъзан мебароранд ҳарчи хурофотпарастҳо туф карданд дар кун. Аввал мегӯем Худо, Худо бандаша офаридааст. Лекин мои шуморо аввал Худо бошад, баъд кӣ офаридааст? Модар, падар. Чӣ гуна ғамхорӣ накунем? Гуфтам, бо мегӯям, такрор ба такрор мегӯям, то вақте ки ҷон доред, нафас ҳамин ҷа, ғамхорӣ кунед, меҳрубон шавед. Касе ки ноҳурматӣ мекунад, касе ки беҳурматӣ мекунад, дуои неки падару модарро намегирад, умри бобаракат намебинад. Модар нисбат ба фарзанд доимо меҳрубон аст. Қотил аст, роҳзан аст, чӣ ҳодисае накунад, модар меҳрубон аст. Сухане ки аз модар мешнавӣ, меҳрубоние ки аз модар мешнавӣ, ягон шахси дигар гуфта наметавонад. Аз ягон кас намешунавад. Хизмат кунед ва бинед, вақте ман сафар мекунам ба ҳар як гӯшаи канори мамлакат, ман эътибор метиҳам, боз мебароранд модаро калонсол ҳастанд, нони гарм мекунанд, кулча мекунанд ва мекунанд. Ба чеҳраи онҳо нигоҳ мекунам, мисли ки модари худам бошам. Шинетон, баъзан ҳастанд афроде ки ё соҳиби мансаб, ё соҳиби падару модари ӯ кӣ буд ва худи ӯ дар кадом муҳит ба дунё омадааст ва тарбия ёфтааст. Кӣ тарбия кард? Вақте ки дасти модаронро нигоҳ мекунӣ, ожанга нигоҳ мекунӣ ва чеҳраи ба ӯ мушкилӣ, сару либос нигоҳ мекунӣ, чеҳра нигоҳ мекунӣ, ба тамоми вазминӣ нигоҳ накарда меҳрубон аст, забони ширин дорад, дуои нек мекунад. Нагӯем ки модар надорем. Ҳамин модари тоҷик барои ҳамаи шумо модар аст. Ҳама модар аст. Куҷое равем, куҷое ки равем, модарвор шуморо меҳрубонӣ мекунад. Модарвор намегӯяд ин фарзанди ки аст, ин ки аст, мисли писари худаш, фарзанди худаш меҳрубонӣ мекунад. Чӣ гуна мо хизмати онҳоро накунем? Накунем, оҷиз мешавем. Ва дигар тоҷикон мегӯянд ҳамон. Дӯст доред то вақте ҳаст, шинед. Аввалин калимае ки инсон ба дунё меояд, шинетон. Аввалин калимае ки инсон ба дунё ҳаст мешавад, меояд, кӯдак аз як гӯшти хом вай мешавад, ёд мегирад чи аст? Кадом калима? Модар. Ҳаёт ҳамин аст, зиндагӣ ҳамин аст. Сад дар равӣ, охирон нафаси вопасиндам модар гуфта мегузарӣ. Яъне мои шумо, махсусан ҷавонон, ғамхор бошед. Мегузарад, мегузаранд, баъдан афсӯс мехӯрӣ ки дигар баргардонда наметавонӣ. Мешавад лаҳзаҳое ки чаро ин корро накардам нисбат ба модару падари худ. Нестанд дигар, гузаштанд, баргардонда наметавонем. Яъне бо ҳамин лаҳзаҳое ки ман гуфтанӣ ҳастам, мо тоҷикон ки миллати фарҳангӣ ҳастем, мо бояд таҳаммулгаро, инсондӯст бошем, иззати эҳтироми якдигарро донем, махсусан шахсони калонсолро. Ҳар куҷое ки ҳастем, ҳар куҷое ки бошем. Фикр кунедон, баъди чанд қадаре худо кунад ки мои шуморо ба ҳамун камолоти ҳамоноб расонад. Ана баъд вай мерасад, баъзанҳо дер мешавад. Ина ин маслиҳати дӯстонаву бародаронаи ман ба шумо, ба ҳар як фарди насли ҷавони ман, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бубахшед ки камтар аз мавзӯъ баромадам, шояд ин дар ҳамин шароити замона лозим аст. Бовар дорам ки занон ва модарону бонувану духтарони арҷуманди мо минбаъд низ дар риояи муқаррароти қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, ба ҳаёти мустақилона омода намудани фарзандон, рушди ҳунарҳои мардумӣ ва беҳтар гардидани зиндагии ҳар як оилаи мамлакат нақши арзишманди худро мегузоранд. Ғамхорӣ нисбат ба ҷавонон, ҳалли мушкилоти онҳо ва истифодаи дурусти ин захираи стратегияи миллӣ барои пешрафту ободии ватан ва таъмини амнияту суботи ҷомеа яке аз афзалиятҳои асосии ҳукумати мамлакат ба шумор меравад, зеро шумораи бештари аҳолии Тоҷикистонро ҷавонон ташкил медиҳанд. Дар замони соҳибистиқлолӣ 140 ҳазор гектар замин, аз ҷумла 52 ҳазор гектар аз ҳисоби заминҳои обӣ ба зиёда аз 1 420 000 оилаи кишвар барои сохтмони манзили истиқоматӣ тақсим карда шуд, ки қисми асосии он ба оилаҳои ҷавон рост меояд. Дар 70 соли замони гузашта, дар 70 сол ба 530 ҳазор оила ҳамагӣ 77 ҳазор гектар замин дода шуда буд. Халос. Нахто худатон муқоиса кунед. Мо 140 ҳазор гектар ҳамагӣ аз соли 2000 ҳисоб кунед, дар 23 сол то соли 2000 ҳам ба кашмакашҳои дохилӣ саргардон буд. Аксарат оила хонаҳоро ки вай мекунанд, бунёд мекунанд? Ҷавонон, оилаҳои ҷавон. Ин хуб аст. Яъне ду Тоҷикистон зиёдтар ҳоло процесси бунёд шудан рафта ҳисоб аст. Яъне дар маҷмӯъ беш аз 8 800 000 нафар сокинони мамлакат шароити истиқоматии худро беҳтар карданд, ки аксари онҳоро оилаҳои ҷавон ташкил медиҳанд. Инчунин дар ин ҷода дар ин давра 11 ҳазор иншооти нави варзиш бунёд гардид, ки он ҳам асосан барои наврасону ҷавонон мебошад. Дар тӯли ин солҳо 1 048 000 нафар ҷавонон дар дохил ва хориҷи кишвар ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ қабул гардиданд. Ин шумораи хеле зиёд аст. Ҷавонони мо, ки насли замони истиқлол мебошанд, дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат, аз ҷумла дар ҳимояи марзу буми ватан, амнияти мардум ва давлати Тоҷикистон, сохтмонҳои бузурги аср, аз ҷумла нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва пешрафти илму фарҳанг саҳми бисёр назаррас гузошта истодаанд. Қобили зикр аст, ки танҳо соли 2023 беш аз 30 ҳазор нафар ҷавонони мо ғолиби озмуну олимпиадаҳои байналмилалию ҷумҳуриявӣ гардидаанд. Таи беш аз 3 даҳсола ҷиҳати пешбурди сиёсати давлатии ҷавонон, фароҳам овардани шароити мусоид барои рушду инкишофи қобилияту истеъдоди онҳо ва боз ҳам беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагиву фаъолияти ин қишри фаъоли иҷтимоӣ як силсила нақшаву барномаҳо қабул ва амалӣ шуда истодаанд. Барои расидан ба мақсадҳои гузошташуда зарур аст, ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ барномаҳои кор бо ҷавононро таҳия ва амалӣ намояд. Дар ин замина ҷиҳати боло бурдани сатҳу сифати тарбияи наврасону ҷавонон бояд ба масъалаи баланд бардоштани ҳисси худшиносии миллӣ, ватандӯстию ватанпарастӣ ва инсонпарварии онҳо таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа дода шавад. Таъмин намудани рушди соҳаи варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат буда, ҳадафи он оммавигардонии варзиш, таҳкими тарзи ҳаёти солим, мусоидат намудан ба омодасозии варзишгарони касбии тоҷик барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ мебошад. Иштироки фаъоли ҷавонони мо ва пирӯзии онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бешубҳа ба болоравии обрӯи кишварамон мусоидат менамояд. Танҳо соли 2023 варзишгарони Тоҷикистон аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ 343 медал, аз ҷумла 108 тилло, 76 нуқра ва 159 биринҷӣ ба даст оварданд, ки нисбат ба соли 2022 226 медал зиёд мебошад. Барои ноил гардидан ба дастовардҳои боз ҳам бештар зарур аст, ки ба истифодаи самараноки инфрасохтори варзиш, хусусан ба нигоҳубини дурусти иншооту биноҳои бунёдгардида эътибори ҷиддӣ зоҳир карда шавад. Дӯстони азиз, Тоҷикистон аз лиҳози шумораи аҳолӣ, аз лиҳози миёнаумрии аҳолӣ ҷавонтарин кишвар дар дунё аст. 30 соли миёнаи аҳолии кишвари мо ҳамагӣ 24 солро ташкил мекунад. Нест дунё дар дигар. Дар ягон соҳаи самте дар мамлакат нест, ки ҳиссаи ҷавонони мамлакат набошанд. Ҷавонони имрӯзаи мамлакат аз ҷавонон хафа нашаванд. Мо ҳам шумо ҳам ҷавонои давраи замони гузашта будем. Тамоман фарқ мекунанд. Ҳисси миллӣ доранд, ҳисси баланди ватандӯстию ватанпарастӣ доранд. Ман онҳоро дидам. Қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҳам дар сохтмони аср нерӯгоҳи барқии обӣ, дар дигар сохтмонҳо, дар ҳама ҷо, ҳатто дар гулгаштҳо, дар боғҳо, дар кӯчаи растаҳо аз ҷавонони 20 сол пеш фарқ мекунанд. Бо одоб, бо рафтор ва ё ҷавонони мо имрӯз ба ҳамаи кор қодир ҳастанд, ба ҳамаи кор. Барои ҳамин ҳам яке аз самтҳои пешрафту тараққиёти Тоҷикистон имрӯз махсусан ман қайд мекунам ҳиссаи бевоситаи ҷавонони мамлакат аст. Саломат бошед, саломат бошед. Муҳтарам вакилони халқ, хаста нашудем? Хоб. Таъмин намудани рушди устувор ва босуръати кишвар, танзими ҳуқуқи саривақтӣ ва ҳамаҷонибаро талаб менамояд. Қонунгузорӣ бояд пайваста такмил дода шавад ва ҳамқадами ислоҳоти сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ бошад. Аз ин рӯ аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси Намояндагон бояд тамоми саъю кӯшиши худро ба ин самт равона созанд. Зимнан хотирнишон менамоям, ки дастоварду пешравиҳои то имрӯз ноилшудаи кишвар натиҷаи қонунҳои таҳия ва қабулкардаи парламенти мамлакат мебошад. Ба шумо аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси Намояндагон муроҷиат карда ҳамаи шуморо даъват менамоям, ки биёед минбаъд низ якҷоя кору фаъолият намуда кишвари худро ободу зебо созем, сатҳу сифати зиндагии халқамонро баланд бардорем ва обрӯи ватани азизи худ Тоҷикистони соҳибистиқлолро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам таҳкиму тақвият бахшем. Вакилони муҳтарам, фаромӯш насозед, ки президенти мамлакат ҳам дастпарвардаи парламент аст. Мо аз ин институти органи олии қонунбарор тарбия кардем. Шинед, барои ҳаминам мо соли оянда барои шумо бинои нави парлумони мамлакатро сохта ба истифода медиҳем. Дар маҷмӯъ гирем, шинетон, акнун маркази маъмурии давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон ташаккул ёфта истодааст. Акнун бинои нави парлумон, бинои нави ҳукумати мамлакат соли оянда ба истифода дода мешавад. Вазорати тандурустӣ ба истифода додем. Хоб, соли оянда бинои суди олӣ ба истифода дода мешавад, бинои вазорати иқтисод ба истифода дода мешавад, бинои вазорати адлия ба истифода дода мешавад, боз бунёди вазорати илм ва маориф сар мешавад, бунёди вазорати фарҳанг шурӯъ мешавад, бунёди вазорати саноат, бале, яъне соли оянда бунёди бо се вазорат, яъне маркази маъмурии давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистонро мо акнун бунёд карда хиштҳои фундаменти асосиро гузошта истодем. Шукр гӯед, шукр гӯед, ба ягон чи иваз намекунем соҳибистиқлолӣ, озодӣ, истиқлолияти давлати Тоҷикистон. Ҳар куҷое ки бошед, ҳар куҷое ки сафар кардед, дар кадом гӯшаи канори дунё кору зиндагӣ накунед, ҳеҷ гоҳ нисбат ба миллати худ, нисбат ба ватани худ, давлати азизи худ, Тоҷикистони соҳибистиқлол хиёнат накунед. Ҳеҷ гоҳ. Бемушкилӣ нестем, бекамбудӣ нестем. Мо акнун давлат бунёд кардаистем. Акнун ҳазорҳо мушкилот дорем. Натарсем. Аз ин сахттарин мушкилот паси сар шуд. Иншоаллоҳ зинда мондем. Ин тарафаш дар як ҷоягӣ бо мардуми шарафманду бузурги миллати тоҷик, халқи тоҷик ҳамаша зина ба зина бартараф месозем. Хуб, саломат бошед. Бояд гуфт, ки дар раванди бунёди ҷомеаи пешрафта ва адолатпарвар масъалаи ташаккули маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон нақши калидӣ дорад. Ҳоло дар кишвар барномаи сеюми таълим ва тарбияи ҳуқуқӣ барои солҳои 2020-2030 амалӣ шуда истодааст. Масъалаи дигари муҳим, ки дар низоми ҳуқуқии кишвар нақши калидӣ дорад, таъмини волояти қонун буда, он меҳвари фаъолияти мақомоти ҳокимияти судӣ ва ҳифзи ҳуқуқ ба ҳисоб меравад. Таъмин намудани дастрасӣ ба адолати судӣ ва иттилоот оид ба фаъолияти судҳо, муҳокимаи ошкоро ва одилонаи судӣ, ба таҳкими қонуният, пешгирӣ кардани содиршавии ҷиноят, эҳтиром ба қонун ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд мусоидат менамояд. Ҷорӣ намудани технологияи муосири электронӣ дар фаъолияти судҳо низ аз ҷумлаи корҳои муҳим мебошад ва бояд дар ин самт тадбирҳои мушаххас андешида шавад. Ҳозирини арҷуманд, вазъи мураккабу ташвишовари минтақа ва ҷаҳон, аз ҷумла то рафт шиддат гирифтани раванди аз нав тақсимкунии дунё, яроғнокшавии бо шитоб, ҷанги сард, таҳдиду хатарҳои муосир, терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар ҷинояткориҳои муташаккили фаромиллӣ моро водор месозад, ки барои таъмин намудани амнияти мудофиавии кишварамон тадбирҳои иловагӣ андешад. Бо беҳтарин шароити зиндагиву хизмат, таъмин намудани хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ, омода кардани кадрҳои баландихтисос, такмил додани дониши тахассусӣ ва сатҳи касбияти ҳайати шахсии ҷузъу томҳо, боз ҳам баланд бардоштани ҳисси масъулиятшиносӣ ва ватандӯстию ватанпарастии афсарону сарбозон аз қабили ин тадбирҳо мебошад. Ҳукумати мамлакат дар ин самт, аз ҷумла доир ба навсозии иқтидори қувваҳои мусаллаҳ, ҳамаи чораҳои заруриро андешида истодааст ва ин равандро минбаъд низ идома хоҳад дод. Ҳадафи мо аз навсозии имкониятҳои қувваҳои мусаллаҳ боз ҳам беҳтар таъмин намудани амният ва суботи кишварамон мебошад. Таъкид менамоям, ки роҳбарони қувваҳои мусаллаҳ, воҳидҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бояд ба риояи ҳатмии оинномаҳои ҳарбӣ, тартибу интизом ва таъмини волояти қонун эътибори доимӣ ва қатъӣ диҳанд. Тамоми сохтору мақомоти давлатӣ, аз ҷумла мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, бояд ҳамаи захираву имкониятҳоро ҷиҳати иҷрои вазифаҳои зикршуда барои соли 2024, ки 30-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил мегардад, сафарбар намоянд. Зеро Конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол, ки аввалин Конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол, ки заминаи эъмори давлати мустақили миллӣ ва пешравии тамоми ҷанбаҳои ҳаёти мардуми кишварро фароҳам овардааст, яке аз дастовардҳои муҳимтарини мо мебошад. Амалӣ намудани меъёрҳои Конститутсия ба мо имкон дод, ки пояҳои устувори ҷомеа ва давлатро созмон диҳем, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро таҳким бахшем, рушди устувори иқтисодии кишварамонро таъмин намоем, барои ҳар як шаҳрванди мамлакат шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро муҳайё созем. Бинобар ин пешниҳод менамоям, ки соли 2024 ба ифтихори ин санаи бисёр муҳими таърихӣ соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шуд. Ҳамватанони азиз, мураккабшавии авзои сиёсии байналмилалӣ, Шиддат гирифтани вазъи геосиёсиву низомӣ, таҳдидҳои амниятӣ, буҳронҳои молиявию иқтисодӣ, инчунин мушкилоти марбут ба тағйирёбии иқлим, норасоии ғизо ва оби ошомиданӣ дар ҷаҳону минтақа ва паёмадҳои онҳо зимни пешбурди сиёсати хориҷии Тоҷикистон моро ба андешидани тадбирҳои зарурӣ водор месозад. Кишвари мо ба сифати авлавияти сиёсати хориҷии худ минбаъд низ ба густариши муносибатҳои дӯстона ва ҳусни ҳамҷаворӣ ба давлатҳои Осиёи Марказӣ дар заминаи эҳтирому эътимоди мутақобила таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунад. Дар сиёсати хориҷии Тоҷикистон таҳким ва тавсеаи муносибатҳои дуҷонибаву бисёрҷониба бо кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, инчунин дигар шарикони анъанавӣ аз минтақаҳои Осиё, Аврупо ва Амрико ҷойгоҳи хоса дорад. Чунин рӯйкарди ба оянда нигаронида шуда асоси сиёсати дарҳои кушодаи Тоҷикистонро ташкил медиҳад. Дар ин росто мо ҳамкории худро бо кишварҳои ҷаҳони ислом боз ҳам густариш мебахшем. Тоҷикистон дар робита ба равандҳои ҷорӣ дар Афғонистон ва Ховари Миёна, бахусус Фаластин, хеле нигарон аст. Ҳамаи мои шумо мебинем он наворое ки чизе ки нишон медиҳад, зиёда аз 20 000 нафар шаҳрвандон кушта шуданд. Мо таъсиси давлати мустақили Фаластинро дар асоси қатъномаҳои қабулкардаи Созмони Милали Муттаҳид ва марзҳои соли 1967 ягона роҳи имконпазири таъмини сулҳу суботи пойдор дар ин минтақа медонем. Кишвари мо аз ҷомеаи ҷаҳонӣ боз ҳам даъват ба амал меоварад, ки ҳамаи низоъҳо танҳо бо роҳи музокирот ва мукалама ҳал карда шаванд. Ҳамкории Тоҷикистон бо ҳамаи созмонҳои бонуфузи байналмилалию минтақавӣ, аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони ҳамкории исломӣ, Созмони ҳамкории иқтисодӣ, Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо ва ниҳодҳои дигар ба фарҳамсозии шароит ва имконот барои тақвияти мавқеи кишвар дар арсаи ҷаҳонӣ ва иштироки фаъоли он дар равандҳои глобалӣ ва барномаву заминаҳои мухталиф равона гардидааст. Мо ҷиҳати таъмин намудани пойдории низом ва суботи байналмилалӣ аҳамияти тақвияти нақши муҳиму ҳамоҳангсоз ва муттаҳидкунандаи Созмони Милали Муттаҳидро таъкид мекунем. Қобили ёдовар аст, ки соли гузашта бо ташаббуси панҷуми Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардидани қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид дар бораи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон кардани соли 2025, инчунин 21 март ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо ва таъсиси хазинаи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо барои ҷомеаи ҷаҳонӣ муҳим ва мояи ифтихори мардуми шарафманди Тоҷикистон аст. Мо аз ҳамкориҳои худ бо ҳамаи ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ ва дигар шарикони рушд қаноатманд мебошем ва минбаъд низ бо мақсади таъмин намудани ҳадафҳои рушди устувор ҳамкориҳои худро бо онҳо густариш медиҳем. Муҳтарам аъзои Маҷлиси Миллӣ ва вакилони Маҷлиси Намояндагон, ҳамватанони азиз, дар паёми имрӯза дастоварду пешравиҳои дар зарфи солҳои охир ноилшудаи Тоҷикистони соҳибистиқлол баён гардиданд. Хотирнишон менамоям, ки ҳамаи пешравиҳои зикршуда маҳз бо заҳмати содиқонаву софдилона ва азму талоши ватандӯстонаи мардуми шарифи кишвар ба даст омадаанд. Аз ин лиҳоз ба мардуми соҳибмаърифату тамаддунсоз ва шарафманду сарбаланди мамлакат барои дастгирии сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат ва заҳмати аҳлонаву ободгарона сипосу миннатдории самимии худро изҳор мекунам. Дар баробари комёбиҳо имрӯз мушкилоту масъалаҳои ҳалталаби ҳаёти ҷомеа ва давлат, инчунин вазифаҳо барои ҳаллу фасли онҳо муайян ва мушаххас карда шудаанд. Таъкид менамоям, ки бартараф кардани камбудиҳои мавҷуда ва ҳалли мушкилоти ҷой дошта қабл аз ҳама вазифаи ҷонии ҳар як роҳбар, аъзои ҳукумат, Маҷлиси Миллӣ, вакилони Маҷлиси Намояндагон, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, роҳбарони сохтору мақомоти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо, хизматчиёни давлатӣ, аҳли зиё, фарҳанг ва тамоми мардуми шарифи кишвар мебошад. Ҳамаи мо вазифа дорем, ки дар шароити ниҳоят ҳассос ва ноорому пуртаҳаввули ҷаҳони имрӯза ва афзоиши таҳдиду хатарҳои муосир ба истиқлолу озодӣ, суботи сиёсӣ ва амнияти ҷомеаи башарӣ беш аз ҳар вақти дигар бо сабру таҳаммул ва муттаҳиду сарҷамъ бошем. Тамоми саъю талоши худро ба хотири ҳимояи арзишҳои миллӣ, ҳифзи манфиатҳои давлату миллат, ободии ватани азизамон ва рушди кишвари соҳибихтиёрамон равона созем. Ман ба мардуми азизи кишвар муроҷиат карда ҳар яке онҳоро даъват менамоям, ки биёед табиати Тоҷикистони биҳиштосоямонро ба гулистон табдил диҳем, ободӣ ва тозагиву озодагиро аз ҳар хонаву кошона сар карда то деҳоти дурдасттарин вусъат бахшем, тамоми қаламрави ватанамонро хурраму сарсабз гардонем ва соҳиби фарҳангу тамаддуни бостонӣ будани худро ба ҷаҳониён собит намоем. Ман ба ҳисси баланди миллӣ, эҳсоси гарми ватандӯстӣ, нияти неку азми қатъӣ ва саъю талоши созандаи мардуми шарафманди Тоҷикистон эътимоди комил дорам. Бо итминон изҳор менамоям, ки Мо ҳама якҷо бо кору фаъолияти аҳлона ватани азизамонро хусусан то ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ ободу зебо месозем. Давлати соҳибистиқлоламонро пешрафта мегардонем ва эътибору обрӯи онро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд мебардорем. Ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон саломатӣ, хонаи обод, бахту иқболи нек ва ба ҳар яки шумо ҳозирини муҳтарам сарбаландӣ ва муваффақияту барори кор орзу менамоям. Ҳамеша саломату муваффақ бошед, ҳамватанони азиз. Zi tu saadati abad nasibi bo.